алейкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон бо тозатарин хабару гузоришҳо манзури шумо менамоем. Дар студияи бо шумо Ёр Муҳаммад Самадов ва Марҷуна Шарипова. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд озод намудани Абдуҷабборӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Абдуҷабборӣ Абдуфайёз Абдуҷаббор бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судия будан аз вазифаи муовини якуми раиси суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Шамиров. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Шамиров Кишвар Ғуломрасулович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд озод намудани Сулаймонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Сулаймонзода Акрам Раҳим бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи рӯдакӣ озод намудани Акрамзода Рустам. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Акрамзода Рустам бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи рӯдакӣ озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Нав озод намудани Аюбзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Аюбзода Нусратулло Наҷмиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Нав озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Файзобод озод намудани Раҷабзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Раҷабзода Миралӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Файзобод озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон озод намудани Амиршозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Амиршозода Тоҳирхон Темур бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Мирзонобод. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Мирзонобод Алишер Худобердӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд таъин намудани Баҳодурзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Баҳодурзода Баҳовиддин Баҳодур иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи рӯдакӣ таъин намудани Исматзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Исматзода Азизулло Убайдулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи рӯдакӣ таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 24 ноябри соли 2020.
фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи файзобод таъин намудани холзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. холзода бобишо нарзулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи файзобод таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи шаҳри таъин намудани носирзода ҷаббор. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам носирзода ҷаббор иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи шаҳри нав таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 24 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи раиси ноҳияи муъминободи вилояти хатлон таъин намудани шарифзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам шарифзода лутфия шариф раиси ноҳияи муъминободи вилояти хатлон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 24 ноябри соли 2020. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 ноябри соли 2020 дар бораи аз вазифаи директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани исматзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад исматзода азизулло убайдулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 ноябри соли 2020 дар бораи аз вазифаи ректори донишкадаи кӯҳию металлургии тоҷикистон озод намудани фозилзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад фозилзода мухтор муродалӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори донишкадаи кӯҳию металлургии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 ноябри соли 2020 дар бораи аз вазифаи ректори донишкадаи энергетикии тоҷикистон озод намудани назарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад назарзода хайрулло холназар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори донишкадаи энергетикии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 ноябри соли 2020 дар бораи аз вазифаи ректори донишгоҳи давлатии хоруғ ба номи моёншо назаршоев озод намудани ҷонмамадов. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад ҷонмамадов шермамад бегмамадович бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи ректори донишгоҳи давлатии хоруғ ба номи моёншо назаршоев озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 ноябри соли 2020 дар бораи аз вазифаи ректори донишкадаи давлатии забонҳои тоҷикистон ба номи сотим улуғзода озод намудани раҷабзода маҳмадулло. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад раҷабзода маҳмадулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори донишкадаи давлатии забонҳои тоҷикистон ба номи сотим улуғзода озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 ноябри соли 2020 дар бораи ректори донишкадаи давлатии забонҳои тоҷикистон ба номи сотим улуғзода таъин намудани гулназарзода ҷило. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад гулназарзода ҷило ректори донишкадаи давлатии забонҳои тоҷикистон ба номи сотим улуғзода таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 ноябри соли 2020 дар бораи ректори донишкадаи энергетикии тоҷикистон таъин намудани исозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад исозода диловаршоҳ тариқ ректори донишкадаи энергетикии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 ноябри соли 2020 дар бораи ректори донишгоҳи давлатии хоруғ ба номи моёншо назаршоев таъин намудани юсуфзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад юсуфзода гулзорхон амиршоҳ ректори донишгоҳи давлатии хоруғ ба номи моёншо назаршоев таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон
امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 24 نوامبر سال 2020 درباره رکتور دانشکده کوهی و متالورژی تاجیکستان تعیین نمودن محمد علی. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند محمد علی بختیار نبی رکتور دانشکده کوهی و متالورژی تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان خالزاده بابیشاه نرزالله با سبب به کار دیگر گذاشتن از وظیفه سردار ریاست کشاورزی و حفظ محیط زیست دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آزاد کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 24 نوامبر سال 2020. مطابق ماده 20 قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره مقامات محلی حکومت دولتی رجب رجبعلی سیفالدینویچ از وظیفه معاون رئیس ولایت ختلان آزاد و سلیمانزاده اکرم رحیم معاون رئیس ولایت ختلان تعیین کرده شد. بگاهی 24 نوامبر سال 2020 در شهر مسکو ملاقات‌های خاصه رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی و رئیس شورای فدراسیای مجلس فدرالی فدراسیای روسیه محترم والنتینا ماتوینکو اینچنین هیئت‌های رسمی مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و شورای فدراسیای مجلس فدرالی فدراسیای روسیه در هیئت وسیع دایر گردیدند. یادآور می‌شویم که صبح امروز رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی با سفری رسمی به پایتخت فدراسیای روسیه تشریف آوردند. بازدید مذکور نخستین سفر خارجی راهبر مقامات بالایی پارلمان جمهوری تاجیکستان به کشور خارجی محسوب می‌یابد. محترم رستم امامعلی برای دعوت جهت انجام سفری رسمی با رئیس شورای فدراسیای مجلس فدرالی فدراسیای روسیه والنتینا ماتوینکو منتداری صمیمی اظهار کرده مهمیت بررسی مسائل‌های مبرم همکاری استراتژی دو کشور را در سطح راهبران مقامات قانونگذار تاکید نمودند. با قناعتمندی ذکر گردید که مناسبت‌های دوستانه و همکاری استراتژی تاجیکستان و روسیه امروزها در همه سمت‌ها متصل رشد یافته رابطه‌های بین پارلمانی منتظم به سطح صفتا نو می‌گذرند. ضمن مذاکرات یک قطار مسائل‌های عمده از جمله جنبه اقتصادی همکاری‌های دوجانبه که یکی از مهمترین بخش به حساب رفته توجه دائمی جانب‌ها را تقاضا می‌نماید بررسی گردیدند. در این جهت ضرورت نفوذ بیشتری مکانیزم کمیسیای بین حکومتی اید به همکاری اقتصادی، تأسیس کارخانه‌های مشترک در حدود تاجیکستان، استفاده امکانیت‌های منطقه‌های آزاد اقتصادی، جلب تکنولوژی پیشرفته روسیه‌ای به بخش‌های مختلف صنعت کشور جهت کارکرد اشیا و صادرات منبعد محصولات تیار قید گردید. ضمن ملاقات دوجانبه اینچنین مسائل‌های مربوط به روند مهاجرت مهنتی مورد بررسی قرار گرفتند. ضمناً ضرورت از جانب ساختارهای ساحوی ادامه دادن کارها اید به حل مشکلات روزمره بخش مذکور از جمله سوداگردانی ترتیب به قید گذاشتن و گرفتن پتنت برای کار، بررسی نمودن امکانیت عفو مهاجرت تکراری نسبت به شهروندان تاجیکستان و برقرار کردن خط‌سری‌های هوایی منتظم میان دو دولت اشاره گردید. با توجه به وضع منطقه جانب‌ها حل مسائل‌های همکاری‌های ثمرناک را در بخش امنیت اینچنین عملی سازی سازشنامه‌ها را اید به همکاری حربی و حربی تکنیکی افضلیتناک شماریدند. همزمان به همکاری‌های سمت فرهنگی و بشردوستی از جمله ساحه معارف توجه خاصه ظاهر کرده شد. قابل ذکر است که الحال در مؤسسه‌های تحصیلات عالی فدراسیای روسیه قریب 25,000 شهروند جمهوری تاجیکستان تحصیل می‌گیرند. ضمن ملاقات همتایان مسئله جهت ادامه دادن تحصیل به فدراسیای روسیه بازگشتن دانشجویان تاجیک که بنابر محدودیت‌های مربوط به پاندمیای کووید 19 برای ادامه مشغولیت‌ها حاضر شدن نتوانستند بررسی کرده شد. جانب‌ها هوسمندی خود را برای تقویت جریان عملی گردانی لایحه‌های دوجانبه در ساحه معارف از جمله سازشنامه اید به بنیاد 5 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی زبان تحصیلاتش روسی در شهرهای تاجیکستان ابراز نمودند. اظهار باوری گردید که ملاقات‌های امروزه به توسعه مناسبت‌های دو کشور در سمت‌های کلیدی همکاری تکان می‌بخشد.
تمایل مثبت همکاری متقابل در بخش‌های سیاسی، تجارتی و اقتصادی، بشردوستی، حربی، تکنیکی و دیگرها به نظر رسیده به این پیش از همه مکالمه منتظم سیاسی در سطح سروران دولت‌ها مساعدت می‌نماید. از روی نتیجه ملاقات جانب‌ها نظر نیکبینانه خویش را از دورنمای همکاری استراتژی دو کشور تاکید کردند و اظهار امید نمودند که بازدید رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی به فدراسیای روسیه با مناسبت‌های بسیار ساحه میان تاجیکستان و روسیه نیروی تازه بخشیده در نوبت خود مسئله‌های به میان گذاشته جانب تاجیکستانی مورد توجه دخلدار شورای فدراسیه قرار خواهند گرفت. همچنین رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی با عرض ادب رئیس شورای فدراسیای مجلس فدرالی فدراسیای روسیه محترم والنتینا ماتوینکو را برای انجام سفری رسمی به تاجیکستان دعوت نمودند. امروز در تالار مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان با افتخار روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان همایش برگزار گردید. نخست در همایش رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محمد طاهر زاکرزاده برآمد نموده ابراز داشت که پرچم دولتی برای هر یک ملت رمزی وطنداری، سربلندی، شجاعت و مردانگی و افتخار و غرور ملی میباشد. از این خاطر مردم شریف تاجیکستان عزیز به آن همچون مهمترین رکن دولتداری و واسطه اساسی متحد کننده ارج میگذارند. در همایش تنتنوی تاکید کرده شد که پرچم دولتی تاجیکستان در وضعیت بس و حساس و مرکب سیاسی تصدیق به قبول گردیده است. از جمله 24 نوامبر سال 1992 در اجلاس 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان قانون جمهوری تاجیکستان درباره تصدیق نظامنامه پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان قبول گردید که با همین کشور ما صاحب یکی از رمزهای اساسی دولت صاحب استقلال گردید. پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان تجسمگر مقصد و مرام و آرزو و آرمان‌های تمام مردم تاجیکستان میباشد. امروز با افتخار روز پرچم دولتی در شهر دوشنبه چهاربینی‌های گوناگون برگزار گردیدند. گزارشی همکاران ما. با صدا دادن سرود ملی چهاربینی تنتنوی بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه زیر عنوان پرچم رمز هویت و اتحاد ملت تاجیک دایر گردید. در جمع آمد رهبریت و کارمندان دستگاه رئیس شهر اشتراک داشتند. در جریان چهاربینی ابراز گردید که پرچم دولتی نشانه بقای دولت، وحدت و یگانگی، هویت ملی و بهترین وسیله تربیت نورسان و جوانان در روحیه افتخار از دولتداری ملی و حفظ ارزش‌های تاریخ و فرهنگ خلقمان به شمار می رود. با در نظر داشت مهمیت سنت پرچمداری بعد به دست آوردن استقلال دولتی در روند تشکل نظام دولتداری معاصر برابر با قبول کنستیتوسیا و دیگر رمزهای دولتی، پرچم کشور همچون نشانه هستی و پایداری دولتداری ملی قبول گردید. ضمن برآمد خویش معروضه‌چیان تاکید داشتند که همچون رمز دولت صاحب استقلال پرچم ملی ما امروز دارای سه رنگ است. سرخ رمز مبارزه و جانسوری خلق برای آزادی و استقلال، رنگ سفید نشان بخت و سعادت، امید و آرزو و رنگ سبز نشانه سرسبزی و شکوفایی، سربلندی، خرمی و ابدیت می باشد. احترام پرچم دولتی معنای ارجگذاری و افتخار به دولت، به گذشته و امروز و فردای خلق عزیزمون بوده، عامل مهم تحکیم خودشناسی ملی و افتخار وطنداری می باشد. امروز در وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان روز پرچم دولتی طریق ویدیو کنفرانس با اشتراک کارمندان مقامات میلیسیایی ریاست‌های وزارت کارهای داخلی در ولایت‌های بدخشان، سوغد و ختلان و ناحیه‌های تابع مرکز برگزار گردید. نخست رهبریت مقامات حفظ حقوق و ترتیبات از طریق پرچم ملی و مرحله‌های تشکلیابی آن ابراز اندیشه کرده تاکید نمودند که پرچم ملی در برابر دیگر رمزهای دولتی مقام و مرتبه بلند را دارا میباشد. پرچم رمز صداقت و رفاقت، شأن و شرف، افتخار و عار و ناموس وطنداری است. مردم ما با این افتخار که رمز هویت و آگاهی ملی دانسته می شود ارجگذاری می نمایند. گفته شد که پرچم ملی در بلند برداشتن احساس خودشناسی و خودآگاهی مردم سهمی باسزا داشته منبع افتخار و شرفمندی دانسته می شود. تجلیل این صحنه فرخنده در مملکت با باز هم متحد شدن اهل جامعه و تحکیم صلح و ثبات نقش مهمی می‌گذارد. قابل تاکید است که کارمندان مقامات میلیسیای تاجیک روز پرچم دولتی را با افتخار بلند وطنداری و آیین قدیمی پرچمداری ملی گرامی داشتند. منوشهری سلیمان، فردوسی بابا نظر، اخبار.
инчунин дар суди олии ҷумҳурии тоҷикистон низ бахшида ба рӯзи баргузории ҷашни парчам чорабинӣ баргузор гардид. зикр гардид ки парчам ҳамчун рамзи давлатӣ аз муҳимтарин муқаддасоти миллату халқиятҳо дониста шуда муаррифгари давлат дар арсаи байналмилалӣ мебошад. муқаддас донистани парчами миллӣ вазифаи ҳар як шаҳрванди худшиносу ватандӯст маҳсуб меёбад. роҳбарияти суди олии парчами давлатиро рамзи истиқлоли давлатӣ унвон карда таъкид шуд ки давлатсозӣ ва давлатдории миллати кӯҳанбунёди тоҷик таърих ва суннати қадима дорад. миллати тамаддунсози тоҷик аз замонҳои қадим соҳиби парчам буданд ва хушбахтона имрӯз бо шарофати истиқлоли давлатӣ ин миллат соҳиби парчами миллӣ яъне таҷассумгари гузаштаи шоён ва ояндаи дурахшон гардид. бо нишони арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ ҷаласаи тантанавӣ таҳти садо додани суруди миллӣ дар бинои агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки ҳайати васеи кормандон бахшида ба таҷлили рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи тантанавӣ баргузор гардид. таъкид гардид ки парчами давлатии соҳибистиқлоли мо 28 сол муқаддам дар иҷлосияи таърихию тақдирсози 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон бо дарки аҳамият ва нақши он дар пешбурди давлатдорӣ ва анъанаи парчамдории аҷдодонамо қабул гардида пояҳои ҳуқуқи он бо қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таздиқи низомномаи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мустаҳкам карда шудааст. зимнан вобаста ба ин санаи муқаддас кормандони агентӣ баромад намуда қайд карданд ки қабули парчам ба болоравии ҳисси миллӣ ва сатҳи худшиносии мардуми тоҷикистон мусоидат намуд. итминон карда шуд ки мин баъд низ ҳар як фарди бонангу номус ва ватандӯсту ватанпарвари тоҷик аз парчами миллии худ ифтихор намуда эҳтироми онро ҳамчун рамзи давлату давлатдорӣ ва озодии истиқлоли ватан ба ҷо оварда қадру манзалат ва нақшу эътибори онро ба наслҳои оянда мерос мегузоранд. ҳамасола дар саросари мамлакат 24 ноябр рӯзи парчами давлатӣ таҷлил мегардад. парчами давлатӣ рамзи садоқат, рафоқат, шаъну шараф ва таҷассумгари ифтихори ватандорист. ба ҷо овардани эҳтиром нисбат ба парчами миллӣ қарзи ҳар як шаҳрванд аст. зеро парчам як рамзи хосаи истиқлолият, ватандорӣ, соҳибдавлатӣ ва рамзи ҳастии миллат аст. бо ифтихор аз арзишҳои миллӣ кормандони палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи парчами давлатиро бо баргузории чорабинии тантанавӣ ҷашн гирифтанд. дар ҷамъомад таъкид гардид ки парчами миллии мо дар баробари дигар рамзҳои давлатӣ мақому мартабаеро дорост ки боиси шарҳу баён ва дӯст доштан аст. парчам рамзи садоқат, рафоқат, шаъну шараф ва таҷассумгари ифтихори ватандорист. парчами миллӣ имрӯз чун рамзи давлатдории тоҷикон дар тамоми идораҳои давлатӣ, маъмурӣ, корхонаву муассиса, мактабу таълимгоҳҳо, майдонҳои варзишӣ, ҳуҷраҳои корӣ ва хонаҳои шаҳрвандон мавҷуд аст. ба ҷой овардани эҳтиром нисбат ба парчами миллӣ қарзи ҳар як шаҳрванд аст. зеро парчам як рамзи хосаи истиқлолият, ватандорӣ, соҳибдавлатӣ ва рамзи ҳастии миллат аст. парчами миллӣ ифодагари иқболу истиқлол, иттиҳоду сарҷамъӣ, нангу номус, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллии мардуми кӯҳанбунёду фарҳанги мо буда болотарин мақсаду мароми тоҷиконро дар ҷилои рангҳои худ инъикос намудааст. манучери сулаймон, фирӯзи мусо, ахбор. рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон низ дар хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки роҳбарият ва кормандони ин ниҳод дар сатҳи баланд таҷлил гардид. зикр гардид ки воқеан парчами давлати соҳибистиқлоли мо инъикоскунандаи таъриху фарҳанг ва расму оинҳои деринаи давлатдории миллиамон, баёнгари мақсаду мароми сокинони мамлакат буда ба мардум дар роҳи бунёди ояндаи дурахшон нерӯву қудрати созандагӣ мебахшад. ҳар як давлати соҳибистиқлолро бе доштани рамзҳои давлатӣ аз ҷумла парчами давлатӣ тасаввур кардан ғайриимкон аст, зеро парчам муаррифгари давлат дар арсаи ҷаҳон мебошад. иштирокчиён вобаста ба аҳамияти парчами давлатӣ ва нақшу мақоми он дар инъикоси таъриху фарҳанги миллат ба самъи ҳозирин маърузаҳо ироа доштанд. ёдовар мешавем ки бо мақсади боз ҳам зиёдтар эҳтиром доштани муқаддасоти миллӣ ва рӯ овардан ба ин арзишҳо 19 ноябри соли 2009 аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ба имзо расид ки мувофиқи он ҳар сол 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо тантана ҷашн гирифта мешавад.
дар агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи тантанавӣ баргузор карда шуд. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рамзи истиқлолияти давлатӣ, ваҳдату ягонагӣ, дӯстию бародарӣ, садоқату вафодорӣ, гувоҳ аз давлату давлатдорӣ ва мояи ифтихори мардуми шарафманди тоҷикистони азизамон буда, муаррифгари симои миллати тамаддунофари тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб рафта, барафрохтани он нишон аз зиндагии ором, сулҳу осоиш, талош ба ҳаёти арзанда ва рушди соҳиб истиқлолии кишвари азизамон мебошад. дар идомаи чорабинӣ дигар кормандони агентӣ дар васфи ватан, парчам ва соҳиб истиқлолии тоҷикистони маҳбубамон баромад намуда, нақши парчами давлатиро дар чорабиниҳои оммавию фарҳангӣ, варзишӣ, муносибатҳои байналмилалӣ басо хос ва таҷассумгари музаффарият ва соҳиб ихтиёрию бардавомии миллат арзёбӣ намуданд. парчам яке аз рамзҳои муҳими давлати соҳибистиқлол ба шумор меравад, зеро парчам барои таҳкими истиқлоли давлатӣ нақши хеле бузург дошта далели давлати соҳибихтиёри тоҷикон аст ва хушбахтона имрӯз мардуми шарафманди кишвари мо ба ин рукни муҳими давлатдорӣ эҳтироми хоса қоиланд. ба муносибати солгарди рӯзи ин муқаддасоти миллӣ дар кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши ҷашнӣ баргузор шуд. дар ҷараёни он намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, ҳуқуқшиносону коршиносони соҳа, роҳбарият, кормандони дастгоҳи марказӣ ва сохторҳои кумитаи давлатӣ ширкат намуда доир ба моҳияти ин рукни давлатдорӣ баромад намуданд. тавре зимни баромади ширкатдорони чорабинӣ зикр шуд, дар баробари нишон, артиш ва пули миллӣ, парчам низ яке аз муқаддасоти миллӣ ва рукнҳои давлатдорист. парчам баёнгари хусусият, ифшогари ниёзҳо ва инъикоскунандаи сарватҳои маънавию моддии миллат аст. тавре дар идомаи чорабинӣ тантанавии кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии тоҷикистон зикр шуд, парчам дар тӯли садсолаҳои зиёд мояи ифтихору ғурури гузаштагони мо буда, дар қатори рамзу аркони давлатдории онҳо мақому манзалати пурарзиш доштааст. вақте ки ба таърихи гузаштаи халқамон назар меандозем, возеҳ мебинем ки ниёгонамон дар зери парчам саф кашида барои ҳимояи марзу буми хеш чӣ ҷонбозиҳо кардаанд. аз ин рӯ эҳтиром ва арҷ гузоштан ба парчам маънои эҳтирому арҷгузорӣ ба арзишҳои деринаи таърихӣ ва фарҳангиву маънавии миллӣ ва гузашта аз ин эҳтироми миллат ва давлату давлатдорӣ мебошад. зеро парчам дар баробари конститутсия, нишон ва суруди миллӣ аз ҷумлаи муқаддасоти милливу давлатӣ маҳсуб мешавад. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳамчун рамзи ҳамбастагиву ҳамдилӣ, муттаҳидиву якдилии мардуми тоҷикистонро таҷассум менамояд, ҳамчун нишонаи ҳастӣ ва пойдории давлатдории миллӣ дар ҷомеаи соҳибистиқлоли ватан мақом ва манзалати баландро доро мебошад. таъкид карда шуд зимни чорабинии кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. ҳар як фарзанди вафодори ватан соҳибихтиёрӣ ва ҷовидонагии давлатдории мардуми худро маҳз дар мавҷудияти рамзҳои давлатӣ эҳсос менамояд. дар чорабинӣ изҳор карда шуд ки маҳз дар иҷлосаи 16 шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон як қатор санадҳои ҳуқуқӣ, қонуну қарорҳои муҳими давлатдорӣ, рамзҳои давлатӣ аз ҷумла парчам ба хотири сулҳ, амният, ваҳдат, баҳамоӣ, суботи мамлакат ва зиндагии шоистаи мардум қабул гардиданд. аз ин ҷост ки мардуми мамлакат парафшонии парчами давлатиро инъикоскунандаи иттиҳоду дӯстии мардуми тоҷик арзёбӣ менамоянд. зулфия раҳимзода, аҳлиддини карим, фирӯзи мусо, ахбор. дар ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик рӯзи парчами давлатии тоҷикистон бо иштироки доираи васеи кормандони соҳа ва дар ин доира намояндагони дигар сохторҳо бо ибрози суханҳои пурмуҳтаво иштирок намуданд. воқеан парчами давлатии тоҷикистони соҳибистиқлол мояи ифтихор ва сарфарозии ҳар як шаҳрванди худшиносу худогоҳ ва ватандӯсту ватанпарасти мамлакат ба ҳисоб рафта 24 ноябр ҳар сол рӯзи парчам бо камоли ифтихору эҳтиром нисбат ба яке аз рамзҳои давлати соҳибистиқлоламон таҷлил мегардад. муносибати самимона ба парчам ва дӯст доштани он таҷассумгари бедории аҳли ҷомеа мебошад. яъне ҳар як фарди ватанро зарур аст ки маъно ва муҳтавои парчами миллиро амиқан дарк намуда
бо заҳмати софдилона ва саyu талоши ватандӯстона ҷиҳати ободии сарзамини аҷдодиамон, таҳкими иқтидори иқтисодии давлати соҳибихтиёрамон ва парафшонии парчами он саҳмгузорӣ намоянд. мазмун ва муҳтавои парчами давлатии мо дар баргирандаи хусусиятҳои ҳисси миллӣ, ифодагари устувории давлат, нишонаи ҷонисории фарзандони содиқи ватан барои озодӣ ва намунаи заҳмати созандаву ободкорӣ ба хотири ободии кишвар мебошад. чун дигар кормандони вазорату идораҳои давлатӣ ҳамчунин дар сар идораи бойгонии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. чорабинӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. баромадкунандагон дар мавзӯъҳои гуногун аз ҷумла нақши парчами давлатӣ, парчам рамзи соҳибдавлатӣ ва ғайра маъруза карда аҳамияти ин рамзи давлатдориро шарҳ доданд. дар воқеъ парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чун рамзи озодӣ, ояндаи ободу осуда ва мояи ифтихори халқи соҳибдавлати тоҷик ба ҳисоб меравад. имрӯз мардуми тоҷик аз он ифтихор доранд ки соҳиби парчами давлатӣ мебошанд. нақши парчами давлатӣ дар баландбардоштани мавқеи мамлакат дар ҷомеаи ҷаҳонӣ бузург аст. мардуми тамаддунофар ва фарҳангсолори тоҷик зери парчами миллӣ муттаҳид шуда бо саю талоши ватандӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳисси худшиносии миллӣ тавонистанд пойдевори устувори давлатдории миллии худро гузоранд. имрӯз дар хадамоти зиддиинсорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ чорабинӣ доир гардид. дар ҷамъ омад таъкид шуд ки таҷлили рӯзи парчами давлатӣ нишони эҳтирому арҷгузорӣ ба муқаddасоти миллӣ буда, гиромидошти ин санаи фархонда ифодакунандаи садоқату вафодории ҳар фарди ватандӯст нисбат ба парчами миллӣ мебошад. парчам чун рамзи муқаддас дар рушди ҷомеат, таҳкими худшиносиву худогоҳии мардум ва тақвият бахшидани пояҳои давлатдорӣ нақши асосӣ дорад. зимни суханрониҳо иброз гардид ки парафшон шудани парчами давлатӣ дар мусобиқаҳои зеҳниву варзишии сатҳи байналмилаливу ҷаҳонӣ ба шарафи ғолибияти ҷавонони ватандӯси тоҷик аз бахту толеи баланди сокинони шарафманди тоҷикистон гувоҳӣ медиҳад. имрӯз парчами давлатӣ мояи ифтихору сарфарозӣ ва манбаи эътибору нуфузи тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонист. парчами давлатӣ рамзи давлатдорӣ маҳсуб ёфта. ин муқаддасоти миллӣ муаррифгари тоҷикистони соҳиб истиқлол аст. дар корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналии ҷумҳурии тоҷикистон низ дар робита ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. иштирокчиён зимни баромад таъкид карданд ки давлати соҳиб истиқлолро бе доштани рамзҳои давлатӣ аз ҷумла парчами давлатӣ тасаввур кардан ғайриимкон аст. аз ин рӯ эҳтироми арзишҳои миллӣ аз ҷумла конститутсия, нишон, парчам ва суруди миллӣ қарзи шаҳрвандии ҳар шахси ба ору номус маҳсуб ёфта пойдории давлат ва арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию тарихӣ ба ҳисоб меравад. ҳамасола дар мамлакат 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами миллӣ таҷлил карда мешавад ки чунин иқдом нишона аз арҷгузорӣ ба гузаштаи хеш ва дар рӯҳияи худшиносӣ тарбия кардани насли наврас аст. ба муносибати солгарди рӯзи ин муқаддасоти миллӣ дар хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ чорабинӣ баргузор гардид. дар ҷараёни он ҳуқуқшиносону коршиносони соҳа аз сохтору мақомотҳои марбута, роҳбарият, кормандони дастгоҳи марказӣ ширкат намуда, доир ба моҳияти ин рукни давлатдорӣ баромад намуданд. тавре зимни баромади иштирокдорони чорабинӣ зикр шуд, дар баробари нишон, артиш ва пули миллӣ парчам низ яке аз муқаддасоти миллӣ ва рукнҳои давлатдорист. дар идомаи чорабинии тантанавии хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ зикр шуд, парчам дар тӯли садсолаҳои зиёд мояи ифтихору ғурури гузаштагони мо буда, дар қатори рамзу аркони давлатдорӣ онҳо мақому манзалати пурарзиш доштааст. парчами миллӣ яке аз муқаддасоте аст ки симои миллии давлатро дар сатҳи ҷаҳонӣ таҷассум мекунад. парчам рамзи давлатдорӣ, нишонаи сулҳу субот ва озодии миллат аст. ҳамзамон дар идомаи маърузаву суханронии иштирокдорони чорабинии ҷашнӣ қайд гардид ки дар ҷаҳони муосир ҳар як давлати мустақилу соҳибихтиёр тавассути парчами он муаррифӣ мегардад. аз ин рӯ эҳтиром ва арҷ гузоштан ба парчам маънои эҳтирому арҷгузорӣ ба арзишҳои деринаи таърихӣ ва фарҳангию маънавии миллӣ ва гузашта аз ин эҳтироми миллат ва давлату давлатдорӣ мебошад. имрӯз дар бинои корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани тоҷикистон бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ ҷамъомад доир гардид. таъкид гардид ки парчами давлатӣ ифтихори
ҳуқуқи ҳар як шаҳрванди тоҷикистони соҳибистиқлол ифодагари иттиҳоду сарҷамӣ, нангу номус, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллии мардуми фарҳангии мо мебошад ва мақсаду мароми созандаи тоҷиконро дар ҷилои рангҳои худ инъикос намудааст. тавре дар идомаи чорабинии тантанавӣ дар корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани тоҷикистон зикр гардид, парчам баёнгари хусусият ифодагари ниёзҳо ва инъикоскунандаи сарватҳои маънавию моддии миллат аст. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рамзи истиқлоли воқеии тоҷикистон буда, дар худ тамоми арзишҳои милливу давлатдориамонро таҷассум намудааст. тавре зимни баромади иштирокдорони чорабинӣ зикр шуд, дар баробари нишон, артиш ва пули миллӣ, парчам низ яке аз муқаддасоти миллӣ ва рукнҳои давлатдорист. ба ифтихори рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. ба таъкиди иштирокдорон, аз рӯзе ки миллати соҳибфарҳанги тоҷик соҳиби парчами давлатӣ гардид, то имрӯз дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву маънавии мамлакат дигаргуниҳои бунёдӣ ба амал омаданд ва муҳимтар аз ҳама, қабули парчам ба болоравии ҳисси миллӣ ва сатҳи худшиносии мардуми тоҷикистон мусоидат намуд. хусусан дар солҳои нахустини соҳиби истиқлолӣ, яъне замоне ки мардуми тоҷик ба эъмори давлати навини худ шурӯъ намуданд, парчами давлати тоза истиқлол барои шинохти асолати миллӣ, эҳёи суннатҳои давлатдорӣ ва сарҷамъу муттаҳид намудани кулли сокинони мамлакат нақши бағоят арзишманд бозид. парчам ҳамчун рамзи нангу номуси ватандорӣ дар он шабу рӯзҳои тақдирсоз тавонист ки эҳсоси гарми ватандориро дар қалби ҳар як фарди кишвар бедор созад ва миллатро ба сӯи фардои ободу осуда раҳнамоӣ кунад. мардуми шарифи кишвар таҳти парчами давлатӣ раванди ободкориву созандагиро оғоз намуда, то ба имрӯз дар бахшҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа ва давлат ба пешравиҳои назаррас ноил гардиданд ва ба хотири ҳифзу таҳкими дастовардҳои замони истиқлол содиқона заҳмат кашида истоданд. ба ин маънӣ таҷлили рӯзи парчами давлатӣ ҷашни фарзандони шуҷои ватан, лаҳзаи эҳсоси масъулияти ватандории ҳар як фарди бо нангу номуси ҷомеа ва адои қарзи фарзандӣ дар назди давлат ва миллат мебошад. дар идомаи раванди созандагиву бунёдкорӣ ҷиҳати татбиқи пурраи ҳадафҳои стратегӣ, боло бурдани нуфузи кишвар дар арсаи ҷаҳонӣ ва амалӣ намудани нақшаҳои нави созандагӣ, парчами давлатӣ раҳнамову илҳомбахши ҳар як фарди ҷомеа хоҳад буд, изҳор доштанд иштирокдорони чорабинӣ. бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, аксияи идонаи ливои мо, ливои халқ дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахти азизамон шаҳри душанбе бо иштироки аъзоёни ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан гузаронида шуд. роҳандозӣ кардани чунин аксияҳо бо мақсади пост доштани муқаддасоти миллӣ, арҷ гузоштан ба марзу буми кишвар, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстиву ватандорӣ ва бо ин васила тарбия намудани насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ифтихори миллӣ ва ҳифзи арзишҳои волои таърихиву фарҳангии халқамон мебошад. кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе тасмим гирифтааст ки бахшида ба ин саҳнаи муҳим аксияро зери унвони ливои мо, ливои халқ дар кӯчаву хиёбонҳо ва шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди пойтахт баргузор намояд. мақсад аз баргузор намудани чунин аксия пеш аз ҳама баҳри ҳисси баланди ватандӯстӣ ва арзгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ мебошад. бояд қайд намуд ки дар доираи аксияи мазкур аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳизби шаҳрӣ маводи иттилоотӣ, ширинӣ ва парчамҳои рӯйимизӣ ба сокинони шаҳр расонида шуд. парчам яке аз ифтихорот ва яке аз муқаддасоти миллии мо мебошад ки ҳанӯз соли 1992 дар ҳамин рӯзи 24 ноябр ба тасвиб расид ва он аз ҷумлаи дигар муқаддасот чун суруди миллӣ, нишони миллӣ ва президент ҷумҳурии тоҷикистон мо ба он ифтихор мекунем. аксияи ливои мо, ливои халқ дар 4 ноҳияи ҳудуди шаҳри душанбе гузаронида шуда, ба роҳгузарон, ронандагон, мусофирони автобусҳои хизматрасон, маводи таблиғотӣ, парчам ва ширинӣ супорида шуд. дар қатори кӯчаву хиёбонҳои шаҳр инчунин аксияи мазкур бо усули хона ба хона сурат гирифт ки бо расонидани тӯҳфаҳои таъсисзодаи кумитаи иҷроияи ҳизби шаҳрӣ сокинон низ фараҳманду болидарӯҳ гаштанд.
рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар сайти баланд бо ташкилу баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ва ҳамоишҳои илмию оммавӣ таҷлил карда мешавад. гузориши ҳамкорони мо аз рафти чорабиниҳои идона бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. мардуми саодатманди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба хотири эҳтиром гузоштан ба парчами давлатӣ ҳамчун муқаддасоти миллӣ ва дар зери ливои давлат садоқатмандона фаъолият доштанд дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо чеҳраи болида ва ифтихори беандоза ба халқу миллат муҳаббату садоқати худро нисбат ба давлатдории миллӣ ва рамзҳои давлатии худ бо доир намудани ҷамовади тантанавӣ ва барномаи рангини консертӣ бо парафшон намудани парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таҷлил намуданд. парчами давлатӣ яъне нишонгари ва муаррифгари он давлат аст, он ҷомеа аст ва он мардум мебошад ва хушбахтона ҳамаи он қаҳрамонои ҷумҳурии тоҷикистон, паҳлавононе ки дар дигар давлатҳо мубориза мебаранд ва муаррифии худро муаррифӣ намоянд, албатта онҳоро бо парчами давлатии миллие ки бардошта мешавад мешиносанд. ҷамомади тантанавӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ворид намудани парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба толор оғоз гардид. қайд гардид ки парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон пеш аз ҳама тимсоли истиқлолияти давлатии кишвар ба ҳисоб рафта иттиҳоду якдилии миллатҳои дар ин сарзамин зиндагӣ доштаро таҷассум менамояд. қайд шуд ки парчами давлатӣ дар замони соҳибистиқлолии кишвар тавонист ваҳдату ягонагӣ ва ҳисси баланди миллӣ, нангу номуси ватандорӣ, инсондӯстиву фарҳангсолорӣ ва саъю талоши созандаи мардуми сарбаланди тоҷикро дар худ таҷассум намуда ормону орзуҳои деринаи халқамонро дубора зинда гардонд. бо ёдоварӣ аз таърихи пайдоиши аввалин парчам то қабули ливои тоҷикон қайд гардид ки мардуми сарбаланди тоҷикистон парчами давлатиро мисли аҷдодони худ ҳамчун рамзи ҷовидонии давлатдории миллӣ ҳифз намуда рӯҳу ҷони худро бо ин муқаддасоти миллӣ пайванд медонанд ва барои ҳимояи манфиатҳои давлату миллати худ таҳти ин ливои зафар як умра сарҷамъ хоҳанд буд. ин аст ки имрӯзҳо ин муқаддасоти миллӣ дар маркази вилоят шаҳри Хорух ва ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ ва Рӯшон барафрохта шуда ба макони дӯстдоштаи сокинону меҳмонони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон қарор гирифтааст ки ифтихори мардуми тоҷик мебошад. мардуми сарбаланд ва фарҳангофари вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон якдилона иброз доштанд ки парчами давлатиро мисли аҷдодони худ ҳамчун рамзи ҷовидонии давлатдории миллӣ ҳифз намуда рӯҳу ҷони худро бо ин муқаддасоти миллӣ пайванд медонанд ва барои ҳимояи манфиатҳои давлату миллати худ таҳти ин ливои зафар якумра сарҷамъ хоҳанд буд. дар остонаи таҷлили рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои ноил шудан ба дастовардҳои назаррас дар ҷараёни фаъолияти пурсамари хизматӣ ва иштироки фаъолона дар корҳои ҷамъиятиву сиёсӣ як қатор кормандони касбу кори гуногун бо ифтихорномаи раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон сарфароз гардиданд. ҷамомади тантанавӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух дар фазои таронаҳои дилошуби ҳунармандони аҳли фарҳанги шаҳру вилоят бо пешниҳоди таронаҳои дилангез ва рақсубозӣ хотима ёфт. парчами давлатӣ рамзи садоқат, шаъну шараф ва ифтихори ватандорӣ буда, эҳтиром нисбат ба парчами миллӣ қарзи ҳар як шаҳрванд аст, зеро парчам рамзи соҳибистиқлолӣ, ватандорӣ, соҳибдавлатӣ ва ҳастии миллат аст. ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон чорабиниҳои тантанавӣ баргузор гардиданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бухтар аз солгарди навбатии рӯзи парчами миллӣ хуб пазироӣ карданд. таври зимни ҷамомади идона таъкид карда шуд миллати тоҷик дорои таърих ва суннатҳои хеле қадимаи давлатсозиву давлатдорӣ мебошад. аз давраҳои бостон то ба имрӯз миллати тоҷик парчамбардору ливобардор буд. дар таърихи халқи тоҷик парчами давлатӣ ҷойгаҳи ба худ хос дорад. ин рамзи давлатдорӣ пайвандгари наслҳову замонҳост. тавре таъкид гардид парчам нишон аз ҳастии миллат ва тамаддуну фарҳанги халқ дониста мешаванд. дар мамлакати мо аз ҳама арзишҳои муқаддаси миллӣ хуб ҳифозат мекунанд. тавре ишора гардид дар гузашта мардуми тоҷик соҳиби парчам буданд. ба ифтихори ин санаи таърихии ҳунармандони раёсати фарҳанги вилояти Хатлон ва шаҳри Бухтар барномаи зебои фарҳангиро пешкаши ҳозирин гардониданд ки саршор аз муҳаббати поки ватандорӣ ва суруду таронаҳои ватанпарварона буд.
сокинони шарафманду меҳнатдӯсти ноҳияи данғара низ дар қатори дигар сокинони кишвари азизамон ин санаи таърихӣ яъне рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо рӯҳияи баланди идона ва шукргузорӣ аз ягонагию якдилии мардуми кишвар истиқбол намуданд. чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи парчами миллӣ дар толори барҳавои фарҳангии донишгоҳи давлатии данғара сурат гирифт. дар ҷамъомад роҳбарияти донишгоҳ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва ноҳия суханронӣ намуда иброз доштанд ки парчам муаррифгари давлату миллат буда зери он дар фазои сулҳу субот ва якдилию якдигарфаҳмӣ умр ба сар бурдан ифтихору сарбаландии миллати тоҷик аст. ҳамчунин зикр карданд ки ҳар як сокини бо ору номуси ватан бояд ин муқаддасоти миллиро чун гавҳараки чашм ҳифзу ҳимоя намоянд. дар охири ҷамъомади идона бари болидахотирии иштирокчиён бахшида ба рӯзи парчами миллӣ барномаи консертии ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия иборат аз шеъру сурудҳои ватандӯстона рақсу таронаҳои дилнишин пешкаши ҳозирин карда шуд ки писанди ҳамагон гардид. салоиддин неъматов, завхибек файзуллоев барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи данғара. ҷашни рӯзи парчами давлатӣ дар ноҳияи кӯшониён низ бо ифтитоҳи иншооти бахши тандурустӣ ва мактабу маориф оғоз гардид. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар деҳаи гулистони ҷамоати деҳоти бӯстонқалъаи ноҳияи кӯшониён сохтусози бонгоҳи тиббӣ ба нақша гирифта шуда буд ки ифтитоҳаш ба ин рӯзи таърихӣ рост омад. иншооти тиббӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кӯшониён ва саҳми бевоситаи сокинони маҳал бунёд гардида барои беш аз 2300 нафар аҳолии рӯстои мазкур хизмати тиббӣ хоҳад расонид. дар анҷоми корҳои ободонӣ саҳми сокини деҳа бадриддин ҳомидов шоистаи таҳсин аст. ба ҳамин монанд дар деҳаи дилбари ҷамоати деҳоти меҳнатободи ноҳияи кӯшониён боз 4 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таълимии рақами 6 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. иншооти бахши маориф бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кӯшониён ва ҳиммати сокинони маҳал махсусан худи омӯзгорони мактаб омад афрохт. тавре маълум шуд солҳои тӯлонӣ хонандагони таълимгоҳи рақами 6 аз нарасидани ҷойи нишаст танқисӣ мекашиданд. акнун дар баробари дастгириҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон худи бошандагони қарияи мазкур тасмим гирифтанд ки барои фарзандони заҳматкашон синфхонаҳои васеъу барҳаво бунёд намоянд. дар ин ҷо барои 200 нафар хонандагони синфҳои ибтидоӣ дар ду баст шароити таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. зимни ҷамъомад ишора карда шуд ки дар ноҳияи кӯшониён ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохтусози беш аз 300 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки наздик ба 20% онро иншооти бахши мактабу маориф ташкил медиҳад. ҳоло низ сохтусози 20 синфхонаи иловагӣ ва 2 мактаби бузург дар ноҳияи кӯшониён идома дорад ки дар арафаи наврӯзи байналмилалии соли 2022 мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳанд гирифт. зикр гардид ки парчам рамзи озодӣ, қаҳрамонӣ ва сарбаландии ҳар як миллат маҳсуб меёбад. анъанаи парчамбардории тоҷикон хеле қадима буда аз бохтари кӯҳан сарчашма мегирад. дар ҷамъомади идона аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кӯшониён ба якчанд нафар ғолибони озмуни тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи доноии китоб аст ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳияи кӯшониён бо суруду таронаҳои ватанпарварона дар сифоти рукнҳои миллии давлатдорӣ хотири ҳозиринро болида гардониданд. дар рӯзи ҷашни парчами давлатӣ чун рамзи эҳтиром ба аёдати чанд нафар беморон ташриф оварда ба онҳо маводи хӯрока таъмин намуданд. абдурозиқи азиз, убайдуллои қодир, ноҳияи кӯшониён, ахбор. ноҳияи вахш солҳои охир бо қомат афрохтани даҳҳо иншооти маъмурию хизматрасонӣ тағйири шакл карда дар рӯзи ид бо ҷилваи парчамҳо боз ҳам зеботару пуршукӯҳтар менамуд. таърихи пайдоиши парчами тоҷикон ба гузаштаи дурамо рост гирифта таҷлили он бо иштироки тамоми сокинони ноҳия басу рамзӣ асту соҳибмаърифатию фарҳангсолории халқи миллати маскуни тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ собит месозад. дар қисмати тантанавии ҷамъомади имрӯза бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ баромадкунандагон иштирокдорони ин чорабинии таърихиро табрику таҳният гуфта даъват намуданд ки мо бояд зери ин ливо барои рушду тақвияти ватани азизи худ дар ҳама давру замон масъулияти бештар зоҳир намоем. воқеан ҳам аз замони соҳибистиқлолии кишвар солҳо пушти ҳам паси сар мешаванд. дар доираи ин фурсат орзуу омоли садсолаҳо эҳьё гашта ҳар як ҷашну тантанае ки тамоюли миллӣ доранд бо дастгирию сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз арҷу эҳтироми дучанд пайдо мекунад. чун
имрӯз мардуми баору бонанг ва сарбаланди диёр истиқбол аз солгарди навбатии яке аз муқаддасоти миллӣ яъне парчами он доранд. сокинони ноҳияи вахш дар фазои сулҳу оромӣ зери ливои давлатӣ дар ҳама бахшҳо аҳлона заҳмат кашида сола сол ба дастовардҳои баланди меҳнативу истеҳсолӣ ноил мегарданд. баробари нишондиҳандаҳои самарабахши соҳаи кишоварзӣ имсол якчанд хоҷагиҳои калон ва ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия тавонистанд сари вақт дурнамои истеҳсоли пахтаро таъмин намоянд ва имрӯз дар вазъияти муносиб баҳри қадршиносии натиҷаи кори аҳли заҳмат аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ба пешсафони истеҳсолот роҳбарияти ҷамъияти деҳоти машъали ноҳия воситаи нақлиёти сабукрав тақдим карда шуд. ин иқдом қаблан ҳам ба дигар масъулони ҷамъиятҳои ноҳия ки дар истеҳсоли пахта пешсаф буданд анҷом дода шудааст ки баҳри рӯҳбаландиву рушди минбаъдаи соҳа мусоидат менамояд. фарҳангчиёни ноҳия низ бо пешниҳоди бахши маърифатии чорабинии имрӯза саҳми муносиб гузошта бо пешниҳоди суруду таронаҳо дар васфи ватан, истиқлолият, ваҳдати миллӣ, парчами давлатӣ ва дигар арзишҳои милливу давлатдорӣ хотири ҷамъомадагонро болида гардониданд. худойдоди раҷаб, искандари саид, ноҳияи вахш, ахбор. ба ифтихори яке аз санаҳои муҳими даврони соҳибистиқлолӣ рӯзи парчами давлатӣ дар ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон чорабинии идона бо иштироки сокинон ва кормандони касбу кори гуногун баргузор гардид. баромадкунандагон вобаста ба эҳтирому арзиши парчам дар таҳкими давлатдорӣ ва шинохти миллӣ суханронӣ карда ёдовар гардиданд ки дар солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ яъне замоне ки мардуми мо ба эъмори давлати навини худ шурӯъ намуданд, парчами давлати тоза истиқлоламон барои шинохти асолати миллӣ, эҳёи суннатҳои давлатдорӣ ва сарҷамъу муттаҳид намудани кулли сокинони мамлакат нақши бағоят арзишманд бозидааст. парчами давлатии Тоҷикистон ҳамчун рамзи давлатдории миллати тоҷик қабул карда шуда буд ва аз ҳамон сол ин ҷониб мо ҳамасола ин рӯзро ҳамчун рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн мегирем. сокинони меҳнатқарини ноҳияи шаҳри Туз таҳти парчами давлатӣ раванди ободкориву созандагиро вусъат бахшида дар бахшҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа ва давлат ба пешравиҳои назаррас ноил гардиданд ва ба хотири ҳифзу таҳкими дастовардҳои замони истиқлолият содиқона заҳмат кашида истодаанд. мавриди истифода қарор гирифтани майдони нишон ва парчами давлатӣ дар маркази ноҳия боиси ифтихори баланди ҳар як сокини ноҳия гардидааст. гуфта шуд ки раванди босуботи корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар даҳҳо иншооти таъиноти гуногун бо саҳми бевоситаи сокинону соҳибкорони маҳаллӣ аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз масъулияти баланди ватандорӣ дар ниҳоди ҳар як фарди худшинос устувор мебошад. воқеан ҳам парчами давлати соҳибистиқлоли мо инъикоскунандаи таъриху фарҳанг ва расму оинҳои деринаи давлатдории миллиамон, баёнгари мақсаду ормони сокинони мамлакат буда ба онҳо дар роҳи бунёди ояндаи дурахшон нерӯву қудрати созандагӣ мебахшад. кормандони бахши фарҳанги ноҳияи шаҳри Туз бо пешниҳоди барномаи пурмуҳтавои маърифатӣ таҳти савту наво бо гиромидошт аз таҷлили рӯзи парчами давлатӣ ва дигар арзишҳои милливу давлатдорӣ ба иштироккунандагон ғизои маънавӣ бахшиданд. таварали соҳибназар, Парвези Сафар аз ноҳияи шаҳри Туз барои барномаи ахбор. парчами давлатӣ яке аз рамзҳои истиқлолият ва муқаддасоти миллӣ аст ки он арзишҳои таърихиву фарҳангӣ ва нияту ормонҳои чандин ҳазорсолаи миллати тамаддунофари тоҷикро дар худ таҷассум мекунад. имрӯз дар ноҳияи Фархор низ бо ибтикори мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ чорабинӣ доир гардид. дар ин тадбир ҳозирин оид ба эҳтироми ин муқаддасоти миллӣ сухан ронда иброз доштанд ки дар зарфи 29 соли соҳибистиқлолӣ миллати шарафманди тоҷик дар зери парафшонии парчами давлатӣ дар ҳама бахшу соҳаҳои хоҷагии халқ ба дастовардҳои арзишманд ноил гардиданд. аз ҷумла дар ин давра дар ноҳияи Фархор низ барои пешрафти вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ ва боз ҳам беҳтар шудани сатҳи никӯаввулии ҷомеа беш аз садҳои иншооти нави таъиноташон гуногун сохта мавриди истифода қарор дода шуд ва ин раванд имрӯзҳо низ бо маром идома дорад. барои таҳкими ҳисси ватандӯстиву ифтихори миллӣ дар чорабинии мазкур намояндагони мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ва фаъолону зиёёни ноҳия оид ба таърихи парчаму парчамдорӣ ва эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ баромад карданд. дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар асоси татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳалли мушкилоти сокинон аз ҷумла фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ барои оилаҳои аз офати табиӣ зарардидаи деҳаи сурхоби ҷамъияти деҳоти ғалабаи ноҳия манзилҳои нави истиқоматӣ тақдим карда шуд. 25 хонаи истиқоматӣ бо тамоми таҷҳизот сохта мавриди истифода қарор дода шуд. хонаи сохташуда замонавӣ мебошад,
این منزل‌های نو استقامتی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی و همکاری با صاحبکاران و تشکیلات‌های جمعیتی بنیاد گردیده با شرایط لازمه روزگار تامین گردیده است. از سال 2009 ما در یک خانه زندگی میکردیم. شرایط خوب نبود، همش در یک خانه بود. حاضر باشم ما را خانه‌ای دادن که شرایطش هست. برای دستگیری با پرزیدنت میnnatdاری بیان میکنیم. قسما اهالی دهه سرخاب جماعت دیوت غلبه نویه فرخار سالهای 2018 و 2019 در نتیجه آفت‌های طبیعی ضرر دیده 10 منزل استقامتی پوره خراب گردیده بود. در اساس دستور و سپارش اساسدار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گروه کاری حکومت جمهوری تاجیکستان در آن روزها با وضع به عمل آمده از نزدیک شناس شده مسئولین را وظیفه‌دار نمودند که در یک موضع بی‌خوف و خطر برای اولیاء‌های مذکور منزل‌های نو بنیاد نمایند. در دایره این توجه دولت و حکومت و سیاست انسان دوستانه پیشوای ملت در یک موضع نزدیک به شهرهای اساسی دیوت غلبه محل نوی اهالی نشین و 25 منزل استقامتی که هر یکی از 3 حجره عبارت است بنیاد کرده شد. ساکنان دهه سرخاب در سالهای 2018 2019 از آفت‌های طبیعی که ضرر دیده امروز در این موضع صاحب منزل‌های نو و زیبا شدند. در این محل نوبنیاد در برابر اولیاءهای از آفت طبیعی ضرر دیده و شخصان دارای امکاناتشان محدود همچنین 4 نفر متخصصان جوان از اولیاءهای نیازمند نیز با منزل زیست تامین گردیدند. ما میnnatdاری خودمان را به اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانیم که ما اولیاءهای احتیاجمند را در این محله نوبنیاد با خانه‌های استقامتی تامین نمودند. تقسیمات منزل‌های نو طریق خورپرتایی به طور شفاف صورت گرفت و ساکنان از این غمخواری دولت و حکومت که در چنین یک روز تاریخی مشکلاتشان راه حل خویش را پیدا نمود اظهار خوشنودی نمودند. طور مسئولین و نمایندگان تشکیلات جمعیتی ابراز داشتند آینده در این موضع برای ساکنان انشاءات ساحه اجتماعی از جمله بنگاه طبی و یک مؤسسه تحصیلات ابتدایی بنیاد گردیده این محل نوبنیاد آباد و زیبا و برای ساکنان شرایط باز هم بهتر زندگی فراهم آورده می شود. در ناحیه میر سعید علی حمدانی ولایت ختلان نیز بخشیده بر روز پرچم دولتی تدبیرهای جشنی دایر گردید چون رمز احترام به این مقدسات ملی و برای در رویه وطن دوستی و افتخار ملی تربیت و به کمال رسانیدن نورسان در صحن مؤسسه تحصیلات میانه رقم 3 ناحیه در پایه 15 متر پرچم دولتی با پهنای 2 و درازی 3 متر برافراخته شد. به این خاطر صحن مؤسسه نیز از نو آباد و زیبا و سبز و خرم گردانیده شده است. طور تاکید شد با اقدام مقامات اجرایی حکومت دولتی و شعبه معارف در همه مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه چون نشان ارزش‌گذاری به مقدسات ملی پرچم دولتی برافراخته شده است. خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه رقم 3 و مکتب ورزشی ناحیه که پیوسته در زیر پرافشانی پرچم دولتی در آزمون و چهاربینی‌ها مقام افتخار را نایل می‌گردند در این روز بخشیده به این سنه هنر و مهارت ورزشی خویش را پیشنهاد حاضرین گردانیدند. در ادامه از این تدبیر در قصر فرهنگ جماعت دیوت دشتگلای ناحیه با اشتراک نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان فعالان ادیبان و ساکنان دهات ناحیه چهاربینی ادانت دایر گردید. در این تدبیر حاضرین اوید به تاریخ روز قبول پرچم دولتی ارزش‌گذاری به این مقدسات ملی برآمد کرده ابراز داشتند که پرچم این راهنما به سوی آینده درخشان کشور است که در زیر پرافشانی آن با وسعت کارهای آبادانی و سازندگی روز از روز شهر و دهات تاجیکستان آباد و زیبا و سطح روزگار مردم بهتر می‌گردد. برای تحکیم وضع اینفراستراکچور دهات تشکیل جایهای نوی کاری و بهداشت شرایط خدمت‌رسانی در دایره وسعت تدبیرهای آبادانی به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بخشیده بر روز پرچم دولتی از جانب صاحبکاران محلی در جماعت دیوت مهنت‌آباد 3 این شد. در جماعت دیوت دشتگلا یک مجموعه خدمت‌رسانی عبارت از نقطه‌های سودا و کاشانه حسن در جماعت دیوت پنجرود یک مرکز خدمت‌رسانی و کارگاه استحصال خوراک‌های چاروا و در جماعت شهرک مسکو یک مغازه خوراکواری مورد استفاده قرار داده شد. روز پرچم ملی را ساکنان کلوب شهر بوستانی در قصر فرهنگ با شکرگزاری از تنجی و آرامی صلح و ثبات کشور در سطح بلند و خاطرمان استقبال نمودند. احترام پرچم دولتی و رسیدن به قدر آن همچون یکی از رمزهای مقدس وطن صاحب استقلال از جمله وظیفه‌های افتخاری و قرض شهروندی اهل جامعه ما خصوصا جوانان به حساب می رود و ضرور است که حس افتخار از پرافشانی آن در سرشت و فطرت هر یک شهروند وطن دوست و میهن پرست کشور دائما پابرجای باشد. با این صمیمیت ما این ارزش بزرگ دولتداری ملیمون را اصالتمندانه حفظ کرده با کار و عمل و نام نیک خود پرچم تاجیکستان را در بلندترین پایه‌های دنیا
парафшон месозем. зеро барои миллати соҳибтамаддуни тоҷик ки аз аввалин ливодорон буданд, парчам рамзи муборизаю ҷонисориҳо барои даст ёфтан ба озодию истиқлолият, манбаи нерӯву қудрат дар роҳи созандагию бунёдкорӣ ва сармояи ғуруру ифтихори миллӣ дониста мешавад. барномаи рангини ҳунармандони шӯъбаи фарҳанг ва ансамбли фалак таранумгари сулҳу субот ва якпорчагии тоҷикистони соҳибистиқлол буд ки боиси болидахотирии тамошобинони сершумор гардид. сокинони ноҳияи баландкӯҳи шамсиддин шоҳин ҳам рӯзи парчами миллиро бо шукӯҳмандӣ ва бо ифтитоҳи чанд иншооти хизматрасонию маишӣ истиқбол намуданд. аз ҷумла бинои маркази савдо дар деҳаи шурообод аз ҷониби соҳибкор Азизхоҷа Ҳафизов ба маблағи 235 000 сомонӣ, мағозаи хусусӣ ба маблағи 72 000 сомонӣ аз ҷониби соҳибкор Қодир Раҳмонов, мағозаи фурӯши масъулии сохтмонӣ дар маркази ноҳия аз ҷониби соҳибкор Ботурхон Набиев ба маблағи 72 000 сомонӣ, дигар мағозаи хусусӣ аз ҷониби соҳибкор Бобохон Файзалиев ба маблағи 72 000 сомонӣ ва боз чанд иншооти дигар мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ки дар натиҷа дар баробари бегаштани вазъи зиндагии сокинон ҳамзамон 15 нафар сокинони бешуғл соҳиби ҷойи корӣ доимӣ гардиданд. бо мақсади арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ дар ин рӯз ба пояи парчами давлатӣ аз ҷониби раҳбарияти мақомоти иҷроия гулчанбар гузошта шуд. қисмати тантанавӣ ва фарҳангии он дар толори бошукӯҳи қасри фарҳанг бо садо додани суруди миллӣ идома ёфт. раҳбарияти ноҳия, меҳмонон ва фаъолону дигар иштирокчиён зимни баромадҳои хеш қайд намуданд ки рамзҳои давлатӣ ин эҳтиром ва шинохти мо аз ҷониби халқу миллатҳои дигар мебошад. парчами миллӣ ҳамеша чун ҷузъе аз муқаддасоти миллӣ моро ба сӯи ягонагию ваҳдат, сулҳу субот раҳнамо буда дар роҳи пурпештоби инкишофи ҷаҳони муосир барои дастовардҳои нав дар сари мо ҷилвагар мебошад. имрӯз парчами давлатии тоҷикистон чун рамзи ин кишвари соҳибистиқлол дар тоҷикистон ва ақсои олам парафшон буда аз мавҷудияти давлати соҳибистиқлол, демократия, дунявӣ ва озоду ягонаи мо дарак медиҳад. барномаи ҳунармандони шӯъбаи фарҳанг ки саршор аз меҳри ватану худшиносӣ буд, пешкаши тамошобинон гардид. раҳматалӣ Назри, Эраҷи Қурбоналӣ, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ахбор. сокинони гуногун миллати ноҳияи ҷурдасти Носири Хусрав рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи баланди ватандорӣ ва эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ ҷашн гирифтанд. таъкид гардид ки чун сухан аз боби парчам меравад, пеш аз ҳама дирафши ковёнӣ пеши назар ҷилвагар мешавад. таърих гувоҳ аст ки коваи оҳангар пешдомони чармини худро ливо намуду халқи ҷафодидаи аз зулми заҳокиморон ба дод омадаро атрофи худ муттаҳид намуд. ин иттиҳоду муттаҳидии онҳоро ба пирӯзӣ расонд. парчам рамзи муттаҳидии халқ, рамзи давлатдорӣ, ифтихор аз давлату миллат буда моро ба сӯи ватандорӣ, дӯстдории обу хоки сарзамин ҳидоят менамояд. барои хурду бузурги тоҷикистони соҳиб истиқлол муҳимтар аз ҳама он аст ки парчами давлатӣ ҳар фарди бо нангу номусро ба ифтихор аз давлату давлатдорӣ, таҳкими истиқлолияти давлатӣ, ҳифзи дастовардҳои он ва пеш аз ҳама ваҳдати миллӣ ва саъю талоши пайваста ба хотири ободии сарзамини аҷдодӣ ҳидоят намуда, ҳангоми маъракаҳои расмӣ, чорабиниҳои сиёсиву иҷтимоӣ, фарҳангию варзишӣ ва муносибатҳои байналмилалӣ ҳамчун рамзи шоистаи ватандории тоҷикон барафрохта мешавад. дар поёни ҷамъомади тантанавии як гурӯҳ фаъолон ғолибони озмунҳо бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихорномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Носири Хусрав қадршиносӣ шуданд. барномаи баландмазмуни аҳли ҳунару фарҳанг иборат аз суруду таронаҳои ватандорӣ, рақсҳои зебо, саҳнаҳои ҷолиб манзури аҳли нишаст гардонида шуд. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дӯстию бародарии ҳамаи миллатҳои он ба шумор меравад. ин рамзи давлатӣ шаҳрвандонро ба зиндагии ором, сулҳу осоиш ва талош ба хотири ҳаёти арзанда, рушду нумӯи ҳаматарафа, соҳибихтиёрии соҳибдавлатӣ сафарбар менамояд. дар ноҳияи 5 бо иштироки масъулини ноҳия ҷамъомад баргузор гардид. дар ҷамъомад зикр карданд ки парчами Тоҷикистон бо рангҳои нишонаҳои худ рамзи садоқату фидокории мардумро нисбат ба ватан, бунёдкорию созандагӣ ва фаъолияти босуботу бомароми халқро ҷиҳати рушду нумӯи кишвари азизамон дар худ инъикос намуда, нишонаи пост доштану
арҷ гузоштани арзишҳои бузурги миллиамон ба шумор меравад. баъди анҷоми қисмати тантанавии ҷамъомад ба хотири болида сохтани табии иштирокчиёни ҷамъомад ҳунарпешагони қасри фарҳанги ноҳия консерти калони идона намоиш доданд ки мазмуну мундариҷаи он ба парчами давлатии тоҷикистон бахшида шудааст. ҳамин тариқ рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳия дар сатҳи баланди сиёсӣ ва фарҳангӣ таҷлил гардид. сокинони вилояти суғд ба парчами давлатӣ ҳамчун муқаддасоти миллию раҳнамосоз иқболу истиқлол иттиҳоду сарҷамъӣ ва ифтихори ватандорӣ арҷ мегузоранд. ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо иштироки аҳли ҷомеа чорабиниҳои гуногун баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо. аҳли ҷомеаи ноҳияи Спитамин аз он ифтихор доранд ки имрӯз аз файзи истиқлолият ва неъматҳои сулҳу ваҳдат кору зиндагӣ карда зери ливои миллӣ парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки волотарин мақсаду мароми халқи кишварро дар ҷилӯи рангҳои худ инъикос намуда сарҷамъ шуда барои боз ҳам рушду тараққӣ намудани кишвар саҳмгузорӣ менамоянд. бо чунин таманниёту арзуёбиҳо рӯзи парчами давлатӣ дар ноҳияи Спитамин бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, кормандони ташкилоту муассисаҳо ва аҳли ҷомеа бо баргузории ҷамъомади дона дар толори театри давлатии ноҳия истиқбол гирифта шуд ва дар сухани табриқотӣ масъулини ноҳия таъкид гардид ки сокинони ноҳияи Спитамин дар қатори дигар сокинони мамлакат таҳти роҳбарӣ ва сиёсати хирадмандонӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо муттаҳидиву ҳамдилӣ ва рушду пешрафти ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа муваффақ гардида зери парчами давлатӣ муқаддасоти миллат дар бунёди давлати демокративу дунявӣ ҳуқуқбунёд ва ягонаи Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳмгузорӣ менамоянд. бунёди хиёбон ва пояи парчаму нишони давлатӣ дар маркази ноҳия ва гулгашти ободони он ки бо таваҷҷӯҳу дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид ба аҳли ҷомеа рӯҳии созандагӣ бахшида дар шаҳрак ва 6 ҷамоати деҳоти ноҳия ва истиқболи ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми давлатӣ ва шарикӣ бо бахши хусусӣ сохтмону навсозии 410 иншоот ба нақша гирифта шуда беш аз 70% нақшаи пешбинигардидаи иншооти зарурии хоҷагии халқ сохта ба истифода дода шуданд. ҷониби аҳли фарҳангу ҳунари ноҳияи Спитамин бо баргузории саҳнаҳо аз аввалин дирафши тоҷикон, кове оҳангар ва иҷрои суруду таронаҳои ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, парчами давлатӣ пайки зафар, раҳнамои сокинони кишвар дар таҳкими давлатдорӣ, созандагиву бунёдкорӣ ва умеду боварӣ ба фардои дурахшон арзёбӣ гардид. сокинони шаҳрҳои Бӯстон, Конибодом, Истиқлол, Гулистон ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар чорабиниҳои идона ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ ва ин муқаддасоти миллӣ бо меҳру садоқат аз файзи истиқлолият арҷгузорӣ намуда ин иди умуми миллиро бо армағонҳои шоиста дар бунёдкорию ободонии ватан истиқбол гирифтанд. ҷамъомади идона бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар шаҳри Бӯстон ки бо иштироки роҳбарияту масъулини мақомоти давлатӣ, кормандони шӯъбаву бахшҳо ва фаъолони ҷомеа дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр сурат гирифт, таъкид гардид ки рӯзи парчами давлатӣ бо иқдоми поягузори давлати навини тоҷикон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иди давлатӣ эълон шудааст, падидаи муҳим дар таърихи муосири давлатдории халқи тоҷик ба ҳисоб меравад. зеро парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамқадами истиқлолияти давлатӣ ва аз ҷумлаи рамзҳо ва муқаддасоти давлату миллат мебошад. ин аст ки сокинони шаҳри Бӯстон дар қатори дигар муқаддасоти миллӣ ба ин ливои зафару сарбаландӣ ҳамчун рамзи сарҷамъии халқ, муттаҳидӣ, якпорчагии ватан эҳтирому арҷгузорӣ менамоянд. бунёд гардидани пояи парчами давлатӣ дар маркази шаҳри Бӯстон ва идома ёфтани раванди бунёдкориҳо дар шаҳр ифодагари якдилию сарҷамъиҳо ва ояндаи дурахшонро медиҳад. дар шаҳри Гулистон низ имрӯз баҳри таҷлил аз рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии пурмуҳтавои хотирмон доир шуда масъулини шаҳр ва аҳли илму зиёд дар суханҳои табрикотӣ аз мақому эътибори парчам дар давлатдорӣ, парафшонии ливои миллӣ дар сатҳи байналмилалӣ, аз ҷасорату матонати ҷавонон, аз сарҷамъӣ, муттаҳидии халқ, аз дастовардҳои нав ба нав дар соҳаи илму технология, ихтироъкорӣ ва ғолибият дар озмуни олимпиадаҳои байналмилалӣ арзёбӣ намуданд. дар чорабинии идонаи аҳли ҷомеаи шаҳри Истиқлол ба шарафи рӯзи парчами давлатӣ гуфта шуд ки рӯзи парчам дар қатори дигар ҷашнҳои миллӣ фаромӯшнопазир ва рӯзи ифтихору сарафрозӣ мебошад. парчамдорӣ ки бо шарофати соҳибистиқлолии Тоҷикистон дар партави сиёсати дурандешонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав эҳё гардид, барои миллати фарҳангиву соҳибтамаддуни тоҷик суннати аҷдодист. чорабиниҳои идона дар шаҳри Конибодом, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ки имрӯз бо иштироки намояндагони ҳамаи қишрҳои ҷомеа бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид, баёнгари эътибори парчами давлатӣ, нишони истиқлолияти миллӣ, ҳастии давлат ва сарҷамъӣ, рамзи сарбаландию тавоно
توانایی ملی بود که هر ساکن مملکت در برابر افتخار با آن ارزش‌گذاری می‌نمایند. محمود احمدزاده، الیاس باباجان، ولایت سوخت برای برنامه اخبار. در قطار مردمی سربلند تاجیکستان صاحب استقلال ساکنان شهر و دهات پنجکن نیز با روحیه بلند افتخار از وطنداری جشن یکی از رمزهای صاحب استقلالی روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان را در فضای تنتنوی تجلیل نمودند. با افتخار این نشانه مبارزه و جان‌نثاری‌های خلق و تجسمگری آزادی و استقلال با اشتراک ساکنان کسب و کار گوناگون در قصر فرهنگی شهر چاره‌بینی ایدانه برگزار شد. پرچم دولتی تاجیکستان همچون رمز آزادی و سعادت ابدی بر روند دولتداری و زندگی و تفکر خلق ما مضمون مندرجه نو بخشید. در این زمینه به یک قطار صاحبکاران سخاوت‌پیشه جهت کارهای سازنده در بنیاد انشاءات صنعتی و اجتماعی و یک قطار استادان و جوانان برای سهمگذاری در تطبیق سیاست دولتی جوانان با سپاسنامه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکن سرفراز گردانیده شدند. در ادامه برنامه فرهنگی به صحنه گذاشته شده. هنرمندان شعبه فرهنگی شهر زیبایی‌های تاجیکستان مقدس دانستن پرچم دولتی و دوست داشتن وطن را در شعر و ترانه‌ها ترنم کردند. امروز در قصر فرهنگی مرکز ناحیه عینی نیز بخشیده بر روز پرچم ملی چهاربینی ایدانه برگزار گردید. برای پاس و گرامی و مقدس داشتن پرچم دولتی هر یک شخص وطن دوست و خویشتن‌شناس مسئول میباشد. پرچم ملی تنها آن درفش نیست که ما آن را بالای سر میبرداریم. پرچم ملی رمز است، رمزی بی‌گزندی هستی هر خلق. از سرچشمه‌های تاریخی برمی‌آید که پرچم و پرچمداری برای تاجیکان همچون سنت اجدادی تاریخ بیش از 4000 ساله را در بر می‌گیرد. این نکته در جمع‌آمد تنتنوی بخشیده بر روز پرچم دولتی در ناحیه عینی ذکر گردید. پرچم ملی سیمای سیاسی هر کشور را در سطح جهانی تجسم می‌نماید. در شناخت ملت و پایداری دولت پرچم نقش بارز را اجرا می‌کند. پس از برآمد نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت و ناحیه عینی با یکچند نفر فعالان و سابقه‌داران از جانب رهبریت ناحیه عینی افتخارنامه و سپاسنامه‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه عینی سپاریده شد. پرچم یکی از مقدسات ملی محسوب یافته رمز دولتداری، صاحب استقلالی، آزادی و هویت ملی به شمار می‌رود. این پدیده ارزشمند امروز در شهر ایست روشن به طور خاطرمند تنتنه گردید. در همایشی که در قصر کلان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دایر گردید، مسئولین و مهمانان این چاره‌بینی از سهم مناسب و ارزشمند پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان نسبت قدرشناسی ارزش‌های ملی، جهانی گردیدن شهرت تاجیکستان بی اشتباه و عالی بودن احترام هر یک شهروند مملکت با حرارت سخن راندند. با اقدام اختیاران جوان بخش جوانان و ورزش مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر تحت شعار پرچم تاجیکستان به هر خاندان به هر یک شهروند رایگان نشان سریسینگی و لیوای سری دستی تحفه کرده شد. در این روز آفتابی تاریخی فصل ترماه زرین با اقدام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر حصه ارزشمند صاحبکاران با ننگ و ناموس و اهالی احسانکار شهرکی کروشکده به مبلغ نزدیک 300,000 سومانی 4 سینخانه علاوگی در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 58 بنیاد و مورد استفاده قرار گرفته امکانات کاملی در دو بخش به تحصیل فرا گرفتن نزدیک 900 نفر خواننده را تامین نمود. میز و کرسی و جوانهای معاصر با کمک مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر برای مؤسسه تعلیمی خریداری شده است. همایش جشنی بخشیده به روز پرچم دولتی در قصر فرهنگ ناحیه دیوشتیچی ولایت سوخت با واردسازی پرچم دولتی و صدا دادن سرود ملی آغاز یافت. نزد حاضرین مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت و ناحیه دیوشتی ذکر کردند که امروز تاجیکستان بی اشتباه را زیاده از 180 دولت جهان به رسمیت شناخته مناسبت‌های اقتصادی دیپلماتی برقرار نمودند. در دنیا مورد آموزش و دستگیری قرار گرفتن 4 تشبث سطح جهانی اساسگذار صلح و وحدت ملی، بنیادگذار دولت نوین تاجیکان، پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و از جانب سازمان ملل متحد با خوشنودی پذیرفته شدند. شهادت بالاروی آبروی نفوذ تاجیکستان بی اشتباه است. در روند برگزاری چهاربینی جشنی بخشیده به روز پرچم دولتی و غالبان دور اول آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانای کتاب است افتخارنامه‌ها و تحفه‌های ارزشمند تقدیم کرده شد. برنامه پرمحتوای کنسرتی حافظان و هوسکاران بخش فرهنگ و محصلین مؤسسه‌های تعلیمی و باغچه‌های بچگانه ریاست معارف ناحیه که سرشار از وصف تاجیکستان بی اشتباه پرچم دولتی محسوب می‌افتند ادامه بخش چهاربین‌های جشنی بخشیده به روز پرچم دولتی در ناحیه دیوشتیچ گردید.
парчами миллии тоҷикон тибқи расму оини парчамдорӣ бо рангу рамзҳо ва шаклу услуби миллии худ инъикоскунандаи таърихи деринаи халқи тамаддунсозамон мебошад. Сокинони шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ бо ифтихори бузург ва шукргузорӣ аз давлати ободу озод рӯзи парчами давлатиро хотирмон таҷлил намуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. дар ноҳияи нуробод бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинӣ ва маҳфилҳои гуногуни ҷашнӣ баргузор гардид. дар ин рӯз аз ҷониби як зумра соҳибкорони ба нангу номуси ноҳия иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. аз ҷумла дар маркази маъмурии ноҳия шаҳраки навбунёди дарбанд, ду маркази савдо, нуқтаи хизматрасонӣ, сартарошхона ва таъмири пойафзол мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар ноҳия дар арафаи ҷашну санаҳои таърихӣ мавриди истифода қарор додани бинову иншооти гуногун таъинот аз тарафи соҳибкорон ки дар ободиву рушди диёр саҳми босазои худро мегузоранд ба ҳукми анъана даромадааст. дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. баромадкунандагон аз таърих ва пайдоиши парчам ҳамчун рамзи сулҳу ваҳдат, иттиҳоду ягонагӣ, дӯстиву ҳамдилӣ изҳори назар намуда, арҷгузорӣ ба ин муқаддасоти миллиро вазифаи аввалиндараҷаи ҳар фарди ватандӯсти кишвар арзёбӣ намуданд. парчам ҳамчун рамзи давлатӣ ба ифтихори дастоварду пирӯзиҳои фарзандони миллат дар майдонҳои варзишӣ баробари садо додани суруди миллӣ боло мешавад. ҷашни рӯзи парчам эҳтиром ба рӯҳи қаҳрамонони миллат, яъне ба онҳое ки дар тӯли таърих барои нангу номус ва марзу буми халқи тоҷик ҷоннисориҳо намуда, забон, фарҳанг ва ҳаққи давлатдории ин миллати кӯҳанбунёдро то ба замони мо расониданд ба шумор меравад. хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия бо қироати порчаҳои шеърӣ дар васти парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон хотири аҳли нишастро болида гардониданд. дар коқи фарҳанги шаҳраки ғарм ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ ҳамоиш баргузор гардид. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чун таҷассумгари давлати соҳибистиқлолу муқтадир бо фарҳангу соҳибтамаддуни халқи тоҷик ба шумор рафта, дар ҳама чорабиниҳои сатҳи байналмилаливу минтақавӣ дар қатори садҳо парчами давлатҳои хориҷӣ шоҳиди парафшонии парчами кишвари азизамон мешавем, ки боиси ифтихори тоҷикон мебошад. нотиқон қайд намуданд, ки рамзҳои парчами давлатӣ хеле ҳам муқаддас буда, ҳамзамон он аломату рангҳое ки дар парчами тоҷикистон интихоб шудаанд ҳар кадоме мазмунҳои амиқ дошта, дар онҳо агар аз як тараф гузаштаи кишвари мо таҷассум ёфта бошад, аз тарафи дигар чун меросбари арзишҳои фарҳангиву ахлоқӣ, маънавию илмӣ то ба имрӯз ифода ёфтааст. таъкид шуд, ки парчами давлатӣ чун рамзи давлатдории миллати тоҷик ба шумор рафта, ҳамагон шукронаи тоҷикистон истиқлол ва парчами давлатиро ба ҷо орем, зеро онҳо муқаддасоти ҳар фарди ватандӯсти миллати тоҷик ба шумор меравад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. тантанаҳо бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри турсунзода дар доираи ҷамъомади васеъ бо иштироки доираи сокинони касбу кори гуногун баргузор гардид. макони ҷамъомад майдони навбунёди парчами давлатӣ ки бо санъати баланди меъморӣ сохта шуда бо гулу дарахтони ороишии ҳамешасабз ва мавсимӣ зеб ёфтаанд интихоб гардид. зимни баромад роҳбарият ва намояндагони касбу кори гуногуни шаҳр роҷеъ ба мавқеъ ва манзалати парчами давлатӣ дар низоми давлатдорӣ ва муаррифии кишвар тавассути он ибрози назар намуда аз таърихи парчамдории тоҷикон дар давраҳои гуногуни таърих ёдовар шуданд. қайд гардид, ки дар даврони истиқлоли давлатӣ зери партавафшонии парчами давлатӣ дар шаҳри турсунзода садҳо бинову иншооти нави гуногун таъинот бунёд гардида барои сокинон шароити арзандаи зиндагӣ фароҳам оварда шуд. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти нав дар доираи таҷлили рӯзи парчами давлатӣ нишонаи арҷу эҳтиром гузоштани сокинони сарбаланди шаҳри турсунзода ба арзишҳои миллӣ мебошад. ба истиқболи рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи аскаралӣ мирзоеви ҷамоати деҳоти ҷура раҳмонов маркази саломатии деҳавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. маркази саломатии мазкур бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар доираи нақша чорабиниҳо ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатӣ бо саҳми соҳибкорон ва фаъолони деҳа сохта шудааст. марказ аз 12 ҳуҷраи корӣ аз ҷумла ҳуҷраҳои духтури оилавӣ, занона, эмгузаронӣ, хатна, физиодармонӣ ва ғайра
иборат буда дар он ба 10,000 нафар хизмати тиббӣ расонида мешавад. дар ҳамин рӯз мушкили сокинони деҳоти Работ аз ҷумла деҳаҳои Ширкент, Хайробод ва Қипчоқ дар самти рафту омад тавассути нақлиёт осон гардид, зеро дар деҳоти мазкур пули нави нақлиётгузар ба истифода дода шуд. маврид ба зикр аст ки роҳи мошингузар аз ҷумла пули пайвандкунандаи деҳаҳои болозикр дар натиҷаи ба амал омадани ҳодисаҳои табиӣ хароб гардида мардумро ба мушкил мувоҷеҳ гардонида буд. ҳамакнун ин мушкил аз байн рафт. кӯпруки мазкур бо ҳашари дастаҷамъонии сокинон ва соҳибкорони деҳоти Работ сохта шудааст. дар доираи таҷлили рӯзи парчами давлатӣ ҳамчунин сокинони деҳаи кадучии ҷамоати деҳоти Работ бо оби нӯшокӣ таъмин гардиданд. хати оби нӯшокӣ 5 километрро ташкил дода он давоми 2 моҳ тариқи ҳашари дастаҷамъона аз пояи кӯҳ то деҳа кашида шудааст. дар ин рӯз мушкили аҳолии деҳаи чанори ҷамоати деҳоти Қаратоғ низ дар самти дастрасӣ ба оби нӯшокӣ осон гардид. хати оби нӯшокӣ ба ин деҳа аз масофаи 4500 метр бо қубури қутраш 90 миллиметр кашида шуда анҷоми корҳо бо ҳашари дастаҷамъонии сокинони деҳа дар ҳамкорӣ бо мутахассисон ва техникаи корхонаи истифодабарии оби нӯшокии деҳоти шаҳри Турсунзода сурат гирифтааст. дар деҳаи Аҳорун бошад 3 иншооти хизматрасонии фурӯши сӯзишвории нақлиёт ки дар шафати шоҳроҳи Душанбе Турсунзода қарор дорад мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳамин гуна корҳои ободониву созандагӣ дар ҳамаи деҳот ва шаҳраки шаҳри Турсунзода бо маром идома дорад. Садриддин Сироҷдин Аҳлиддини Карим барои барномаи ахбор. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии хотирмон баргузор гардид. гуфта шуд ки мардуми соҳибтамаддуни тоҷик аз замонҳои қадим ба парчам ҳамчун рамзи ватандорию сарбаландӣ, шуҷоату мардонагӣ ва муттаҳидкунанда арҷгузорӣ менамоянд. парчами давлати озоду соҳиб истиқлоламон ки онро пайки сулҳу субот ном мебаранд дар нахустин солҳои таърихи давлати мо дар иҷлосияи таърихӣ ва сарнавиштсози 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардида ба аҳли ҷомеа қудрату тавоноӣ бахшид. парчами давлатӣ эҳсоси миллиро такон дод, қувваҳои солими ҷомеаро бо ҳам муттаҳид сохта, онҳоро бо парафшонии худ ба барқарор намудани сохтори конститутсионӣ ҳидоят намуд. ба сокинони мамлакат имконияти ба мазмуну моҳияти ҳаёти давлати худ бо диди нав назар андохтан, ба таърихи гузаштаи худ бо чашми ибрат нигоҳ кардан ва ба сӯи ояндаи дурахшони давлату миллат бо эътимоди қавӣ гомҳои устувор гузоштанро фароҳам овард. парафшонии парчами ҷумҳурии Тоҷикистон бар фарози биноҳои мақомоти олии ҳокимият, вазорату идораҳои давлатӣ, муассисаҳои фарҳангиву таълимӣ ва идораҳои дигари кишвар рамзи мавҷудияти пойдории давлату соҳибистиқлоламон мебошад. солҳои охир дар аксари шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла шаҳри Ваҳдат бунёд гардидани майдони парчам эҳтиром ва арҷгузорӣ ба ин рамзи муқаддаси давлату миллатро афзун сохта, маконҳои мазкур ба ҷойҳои баргузории чорабиниҳои муҳими давлатӣ табдил ёфтанд. воқеан ба рамзҳои давлатӣ эҳтиром гузоштан вазифаи муқаддаси шаҳрвандии ҳар як фарди ҷомеа буда, қадрдонии онҳо бояд мояи ифтихор ва нишони арҷгузорӣ ба давлату давлатдорӣ мебошад. ба истиқболи рӯзи парчами давлатӣ дар шаҳри Роғун 2 иншооти хизматрасонӣ ба истифода дода шуд. дар деҳаи Чашмаи Кӯлои ҷамоати деҳоти Қадиоб 1 сардхона бо ғунҷоиши 20 тонна маҳсулот аз ҷониби соҳибкор Ҳадиятулло Рустамов бунёд ва мавриди истифода қарор гирифт. ин иншоот бо назардошти захира намудани меваву сабзавот ва дар вақти мувофиқ ба бозор баровардани он нигаронда шудааст. ҳамзамон дар деҳаи Чормағзи ҷамоати Қадиоб бунгоҳи тиббӣ ки аз ҷониби оилаи Аҳмадуфо бунёд гардидааст мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки мушкили сокинони деҳаро ин бунгоҳи навбунёди тиббӣ ҳал намуда 5 нафар мутахассисони соҳиб тахассус бо кори доимӣ ҷалб шуданд. тантанаҳои асосии рӯзи парчам дар толори қасри фарҳанги шаҳр бо шукӯҳи хоса баргузор шуд. гуфта шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон арзишҳои давлатии худро бо заҳматҳо ва ҷонисориҳои фарзандони фарзонаи миллат ба даст овардааст. ин ободиву оромӣ моро масъул мегардонад ки таърихи пайдоиши муқаддасоти давлати хеш, таърихи гузаштагони бо ифтихори худ ва дар маҷмӯъ аз таърихи ба даст овардани ин рукни давлатдорӣ маълумоти зарурӣ дошта онро ҳифзу эҳтиром намоем.
парчам ҳамчун рукни муҳими давлат дар таърихи давлатдории тоҷикон мақоми хоса дошта, тибқи сарчашмаҳои таърихӣ ин суннати аҷдодӣ таърихи беш аз 4000 сола дорад. Сокинони ноҳияи Сангбор низ бо пуштибонӣ аз сиёсати пешгирифтаи имрӯзаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати арҷгузорӣ ва эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро таҷлил намуданд. Бояд гуфт ки ҳар давлату миллат дорои нишонаҳо ва муқаддасоти хоси худ мебошанд ки парчами давлатӣ аз умраи онҳо маҳсуб мешавад. Яке аз ин муқаддасоте ки таҷассумгари симои миллии давлати Тоҷикистони соҳибистиқлол аст парчам мебошад. Мардуми тоҷик низ ҳамчун миллати кӯҳанбунёд аз замонҳои қадим соҳиби парчами худ буд. Мавриди зикр аст ки нақши парчами давлатӣ дар баландбардоштани мавқеи мамлакат дар ҷомеаи ҷаҳонӣ бузург аст. Мардуми шарифи Тоҷикистон зери парафшонии парчами давлати худ барои истиқболи сазовори ҷашни муқаддасу бузурги миллӣ сисолагии истиқлоли давлатӣ саъю талош карда ҳадафҳои бузургу созандаро амалӣ месозанд. 24 ноябри соли 2020 ки рӯзи таҷлили парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, барои сокинони ноҳияи Лахш санаи тарихӣ ва фаромӯшнашаванда ба ҳисоб меравад. Дар рӯзи таҷлили парчами давлатӣ дар ноҳияи Лахш 5 иншооти гуногуни соҳаи маориф, тандурустӣ ва дигар марказҳои савдо ифтитоҳ карда шуд. Дар идомаи вусъат бахшидани корҳои созандагӣ дар ноҳияи Лахш, дар деҳаи ҷултераки ҷамоати Янгишаҳри ноҳия 2 синфхонаи иловагии мавриди истифода қарор дода шуд. Синфхонаҳои таълимӣ бо мизу курсӣ ва дигар лавозимоти хониш пурра таъмин карда шуданд. Ин имконият фароҳам меорад ки хонандагон дар шароити муосир ба таълиму тарбия фаро гирифта шаванд. Бо назардошти баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар деҳаи Шилбилии ҷамоати Сурхоби ноҳия бунгоҳи тиббӣ ба фаъолият оғоз намуд. Тавре сокинон таъкид медоранд, онҳо то имрӯз аз набудани бунгоҳи тиббӣ танқисӣ мекашиданд. Бунгоҳи тиббӣ бо тарҳи муосир сохта шуда имрӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Тибқи нақша бинои бунгоҳи тиббӣ аз ҳуҷраҳои гуногун аз ҷумла эмгузаронӣ, доругузаронӣ ва модару кӯдак иборат буда бо лавозимоти зарурӣ таъмин карда шудааст. Бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни умумимиллӣ сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳия мағозаи хӯрокворӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. Мағоза бо саҳми ободкоронаи соҳибкорон бунёд гардида ба маркази ноҳия зебоӣ зам намудааст. Дар доираи ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат ва соҳибкорони маҳаллӣ ҳамзамон дар ҷамоати Лахши ноҳия мағозаи масолеҳи сохтмонӣ ва ошхона ифтитоҳ карда шуд. Аз ин пас сокинон метавонанд масолеҳи сохтмониро бе мушкилӣ дастрас намуда, манзили худро обод намуда дар корҳои ободонӣ саҳм мегузоранд. Пас аз ифтитоҳ кардани иншооти гуногун дар маркази ноҳияи Лахш бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамомат доир гардид. Бояд таъкид намуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо асолати тарихӣ ва таъсири маънавии парчами давлатӣ ҳамчун зуҳуроти бисёр муҳиму арзишманди миллӣ эътиқод ва эътимод пайдо карда, дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари нишон ва суруди миллӣ парчами давлатиро рамзи давлатӣ эълон карда, онро ба ҳайси яке аз унсурҳои бунёдии сохтори конститутсионӣ ва давлатдории миллӣ эътироф намуд. Нуриддини Қурбон, Баҳриддини Исмониддин, Фирӯзи Мусо аз ноҳияи Лахш барои барномаи ахбор. дар партави сиёсати башардӯстонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Мирзоалӣ Маҷидов ва 25 нафар собиқадорони меҳнат кӯмаки яквақтаина ва тӯҳфаҳо расонида шуд. Собиқадорон аз дастгириву ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат изҳори миннатдорӣ намуданд. Ҳамчунин аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Мирзоалӣ Маҷидов 5 нафар омӯзгор ва 18 нафар хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15-и деҳаи Даҳбеди деҳоти истиқлоли ноҳияи Шаҳри Нав бо мукофотпулӣ сарфароз гардонида шуданд. Таваҷҷӯҳ ва дастгирии соҳибкори маҳаллӣ фарҳмандии муҳассилинро афзун намуд. хонандагони фаъол, варзишгарон, ятимону бепарасторон, шахсони яккаву танҳо ва имконияташон маҳдуд дар ҷумҳурии Тоҷикистон зери ғамхории давлату ҳукумат қарор дошта, барои беҳтар намудани вазъи зиндагии онҳо пайваста тадбирҳои муҳим андешида
мешавад. ҳамчунин аз ҷониби давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастгирии пайвастаи соҳибкорон ва фароҳам овардани имконияти мусоид баҳри рушди бахши хусусӣ, ҳавасмандии соҳибкорону шахсони саховатпешаро дар самти расонидани кӯмак ва корҳои созандагӣ дучанд сохтааст. соҳибкори маҳаллӣ Мирзоалӣ Маҷидов навбат низ иқдом гирифт ки бо амали хайрхонаи худ дар ҳавасманд намудани насли ояндасози ватан ба илмомӯзию соҳибкасб гаштан ва афзун намудани фараҳмандии собиқадорони меҳнат саҳми худро гузорад. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар муассисаҳои олии таълимии мамлакат ҳамоиши чорабиниҳои илмию фарҳангӣ доир карда шуд. тавре таъкид гардид, парчами давлати соҳибихтиёри мо нишонаи тариху фарҳанги бостониву пурғановати миллати тоҷик буда ҳар як фарди ҷомеаро вазифадор менамояд ки нисбат ба ин рамзи муқаддаси миллӣ эҳтиром ва арҷ гузорад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. имрӯз устодону донишҷӯёни академияи идоракунӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо дарки баланди ватандӯстӣ ва бо ифтихор аз давлату давладорӣ рӯзи парчами миллиро бо баргузор намудани чорабинӣ ҷашн гирифтанд. нахуст роҳбарият ҳозиринро ба рӯзи таҷлили яке аз рамзҳои асоси давлат парчами миллӣ табрик гуфта, ҷашни ин санаро муҳиму саривақтӣ номиданд. ҳадаф аз таҷлили ин чорабинӣ бедор намудани ҳисси худшиносӣ ва хештаншиносии шаҳрвандони ҷумҳурӣ бахусус насли ҷавон мебошад. ҳозирин аз таърихи пайдоиши парчами давлатӣ ёдовар шуда оид ба аҳамият ва мавқеи он дар муаррифи тоҷикистон миёни кишварҳои олам ҳамчун кишвари мустақил маъруза намуданд. парчами давлатӣ ифодагари мақсаду маром ва орзуву ормонҳои ҳар як миллату давлат аст ва ин мақсаду маром бо ранг аз нақшҳои хос дар он таҷассум ёфтаанд. парчами давлатӣ нишонаи мавҷудияти давлати соҳиби истиқлол, ҳуқуқбунёд ба ҳисоб рафта ягонагии тоҷикистонро дар ҷаҳон ифода менамояд. омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон бо мақсади арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро ба ҳам омада рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро дар сатҳи баланд таҷлил намуданд. баромадкунандагон зимни суханронӣ аз таърихи пайдоиш ва давраи ташаккули парчами давлатӣ ёдовар шуда изҳор доштанд ки доштани парчам ин худ нишонаи ҳастии давлат ва миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳон маҳсуб мешавад. коршиносон ва таърихнигорон дар мавзӯъҳои гуногун аз ҷумла парчам нишони ҳастии давлат ва парчам муаррифгари тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ маъруза карда иброз доштанд ки парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чун рамзи озодӣ, ояндаи ободу осуда ва мояи ифтихори халқи соҳибдавлати тоҷик ба ҳисоб меравад. Нуриддини Қурбон, Меҳрӯзи Ҷумъа, Фирӯзи Мусо барои барномаи ахбор. таҷлили бошкӯҳи рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон гувоҳи он аст ки омӯзгорону донишҷӯёни ин боргоҳи илму маърифат ба ин рамзи давладорӣ чун муқаддасоти миллӣ эҳтироми хоса доранд. зимни чорабинии тантанавӣ раёсати донишгоҳ иброз намуданд ки пас аз ба даст овардани истиқлоли комили сиёсӣ бо азму талоши бевоситаи роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат ба сохти давлатдорӣ ва рукнҳои асосии он заминаи воқеӣ гузошта шуд ва ҷиҳати таҳкими пояҳои давлатдорӣ муқаддасоти миллӣ аз ҷумла парчами давлатӣ қабул шуд ки кишвари моро чун давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намуд. парчами давлатӣ ифодагари ормонҳои чандин асраи халқи тоҷик дар тӯли таърих, манбаи ифтихору сарфарозӣ, иттиҳоду сарҷамъӣ ва ватандӯстиву ватанпарастии сокинони шарафманди тоҷикистони соҳиби истиқлол аст. эҳтиром ба парчами давлатӣ ифодаи эҳсоси муҳаббату садоқати ҳар фарди ватандӯст нисбат ба ин рукни давлатдории миллист. парчами давлатӣ мақсаду мароми бунёдкории тоҷиконро дар ҷилои рангҳои худ инъикос намудааст. иштирокдорон таъкид намуданд ки дар замони соҳиби истиқлолӣ парафшон гардидани баландтарин парчами давлатӣ дар маркази шаҳри Душанбе бозгӯи суннати қадимии парчамдории халқи тоҷик буда, барафрохта шудани он дар маркази вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат далели воқеии таҳким ёфтани истиқлоли давлатӣ, ваҳдату якдилӣ, худшиносиву худогоҳӣ ва арҷгузорӣ ба рамзу арзишҳои миллӣ дар ҷомеаи кунунист. ҷиҳати қадршиносӣ чанде аз омӯзгорону донишҷӯёни фаъоли донишгоҳ бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардида суруду таронаҳои тараннумгари меҳри ватан, истиқлолу озодӣ ва муқаддасоти миллӣ анҷомбахши чорабинии тантанавӣ ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон гардид. парчами миллӣ мояи ифтихори ҳар як шаҳрванди тоҷикистони соҳиби истиқлол, ифодагари иттиҳоду сарҷамъӣ, нангу номус, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ҳувияи миллии мардуми тоҷик буда, мақсаду мароми созандаи тоҷикистонро дар ҷилои рангҳои худ
инъикос намудааст. бахшида ба рӯзи парчами миллӣ дар донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ чорабинии бошукӯҳ таҳти унвони парчами давлатӣ рамзи ифтихори ҷавонон баргузор гардид. дар чорабинӣ зикр гардид ки бо ба даст овардани истиқлоли кишвар миллати сарбаланди тоҷик соҳиби парчам нишон ва суруди миллӣ гардид ки ба ин васила миллати моро ҷаҳониён шинохтанду эътироф карданд. ҳамчунин аз ҷониби омӯзгорону донишҷӯён маърузаҳои роҷеъ ба парчам ироа гардид ки аҳли нишаст аз он як ҷаҳон тасаввуроти баланд бардоштанд. сулаймони исломиддин, фарҳоди восе барои барномаи иттилоотии ахбор. ба ифтихори рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур ҷамъомади идона баргузор гардид. дар ҷамъомад роҳбарият омӯзгорону донишҷӯён иштирок ва маъруза намуданд. таъкид гардид ки парчами давлатии мамлакат симои ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. парчам на танҳо рамзи давлатдорию ифтихори ватандорӣ, балки рамзи ватандӯстию худшиносиву худогоҳӣ, андешаву асолати миллӣ, пирӯзиву сарфарозӣ ва ҳуввияти миллии мардуми тамаддунофар маҳсуб мешавад. парчам ҳамчун ахтари тобон, раҳнамо ва ҳидоятгар ба сӯи фарду ва ояндаи дурахшон аст. дар идомаи чорабинӣ дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур қайд гардид ки парчам дар тӯли садсолаҳои зиёд мояи ифтихору ғурури гузаштагони мо буда дар қатори рамзу аркони давлатдории онҳо мақому манзилати пурарзиш доштааст. парчами миллӣ мояи ифтихори ҳар як шаҳрванди тоҷикистони соҳибистиқлол, ифодагари иттиҳоду сарҷамии нангу номус, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллии мардуми тоҷик буда мақсаду мароми созандаи тоҷикистонро дар ҷилои рангҳои худ инъикос намудааст. бахшида ба рӯзи парчами миллӣ дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода чорабинии бошукӯҳ таҳти унвони парчами давлатӣ рамзи истиқлол ва озодӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ зикр гардид ки бо ба даст овардани истиқлоли кишвар миллати сарбаланди тоҷик соҳиби парчам нишон ва суруди миллӣ гардид ки ба ин васила миллати моро ҷаҳониён шинохтанду эътироф карданд. ҳамчунин аз ҷониби омӯзгорону донишҷӯён маърузаҳо роҷеъ ба парчам ироа гардид. бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаёқати шаҳри душанбе чорабиниҳои рангини ҳарбӣ ватандӯстӣ ва фарҳангию маърифатӣ доир карда шуд. ба ин муносибат дар саҳни бинои муассисаи таълимӣ чун нишони ифтихор аз давлати соҳибистиқлол ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ парчами давлатӣ бо баландии 12 метр барафрохта шуд. ин иқдом ки дар доираи тадбирҳои ободонӣ амалӣ гардид ҳисси хештаншиносии насли ояндаи давлатро нисбат ба рамзҳои давлатӣ боз ҳам афзун менамояд. дар маросими ифтитоҳи майдони парчами давлатӣ намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъкид намуданд ки парчами давлатӣ барои ҷавонони тоҷикистон омили сарфарозӣ буда онҳо дар ҳама ҷабҳаҳо зери ин рамзи давлатӣ муттаҳид мешаванд ва иқдомоти шоистаи ватандӯстонаро аз ҷумла дар ҳимояи ватани маҳбуб ва дифои ҳар ваҷаб хоки муқаддаси он бо ҳушёриву зиракӣ амалӣ менамоянд. маврид ба таъкид аст ки давоми сол хонандагони литсеи мазкур бо истифода аз шароити мусоиди таълимӣ донишу малакаи худро сайқал дода ба дастовардҳои беназир ноил гардиданд. дар ин рӯз ҳунару маҳорати хонандагон ки давоми сол дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ инчунин 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ ба даст омадааст, намоиш дода шуд. намунаи зиёди ҳунари дастӣ, ихтироъкорӣ дар соҳаи техника ва инноватсия, ҳамзамон ҳунари рассомию дигар дастовардҳо ба иштирокдорони ҳамоиши идона пешниҳод карда шуд. парчам ки рамзи истиқлолият, рамзи давлатдорӣ яке аз муқаддасоти миллӣ аст. ҳар як халқи миллат бояд ки онро пост дорад ва махсусан мардуми тоҷик низ ки яке аз халқҳои қадимӣ мебошад. эҳтиром нисбат ба ин муқаддасоти миллӣ вазифаи ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад. дар қисмати тантанавии чорабинии идона аз ҷониби хонандагони муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаёқати шаҳри душанбе намоишу барномаҳои фарҳангӣ доир карда шуд. таъкид гардид ки парчам ҳамчун ифодакунанда ва баёнгари ҳастии давлати соҳибистиқлол, рамзи иттиҳоду сарҷамии мардуми мамлакат ва илҳомбахши кору пайкори фарзандони содиқу вафодори ватан ба хотири пойдору бегазанд нигоҳ доштани дастовардҳои истиқлолият ва таҳким бахшидани пояҳои давлатдории миллӣ аз умқи таърихи чандин ҳазорсола сарчашма мегирад. дар ҳамоиш ҳамзамон атрофи гиромидошти муқаддасот ва ҳифзи арзишҳои миллӣ ки бо ҷаҳду талош ва ҷонфидоиҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ба халқи сарбаланди тоҷик ба даст омадааст, маърузаҳо пешниҳод карда шуд. зоишои тағоимрод, Озари Фатҳулло, Ахбор.
бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз дар донишкадаи такмили ихтисоси вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъомад доир гардид. Дар чорабинии устодону кормандони донишкада дар мавзӯъҳои парчамат бодо парафшон тоҷикистон, таърихи пайдоиши парчам ҳамчун рамзи миллӣ, парчам рамзи истиқлолият ва озодӣ баромад намуданд. таъкид гардид ки 24 ноябр дар ҷумҳурии ҳамон ҳамчун рӯзи парчами давлатӣ ки рамзи иқболу хушбахтӣ, иттиҳоду якдилӣ, озодиву соҳибистиқлолӣ, нангу номус, ватандориву ватанпарастӣ бо ифтихору эҳтиром сазовор таҷлил мегиранд. дар кишвари Хабаровски Федератсияи Россия ҳамватанонамон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва иттиҳоду ҳамбастагӣ рӯзи парчами давлатиро самимона таҷлил намуданд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршеди Сайдаҳмад. бо нишони эҳтиром ва арзгузорӣ ба яке аз муқаддасоти миллӣ парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар кишвари Хабаровски Федератсияи Россия бо ҷалби донишҷӯёни тоҷик ки дар муассисаҳои олии таълими ин минтақа таҳсил менамоянд ҷамъомад сурат гирифт. парчами давлатӣ ки рамзи муттаҳидию баҳамоӣ, сулҳу субот ва соҳибистиқлоливу шукуфоии кишвар ба шумор меравад, дар баландбардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстии ҷавонон нақши муҳим дорад. мо донишҷӯёни тоҷики шарқи дур берун аз ватан парчамбардори давлати худ мебошем ва ҳамеша дар ҳама озмуну мусобиқаҳо кӯшиш мекунем ки парчами худро баланд бардорем. парчам баробари забону фарҳанг муқаддас аст. парчами давлатӣ ин рамзи ҷовидонаи давлатдорӣ, ифодаи баланди ватандорӣ ва рамзи волои худшиносист. парчами давлатӣ арзиши муқаддас барои ҳар як халқу давлат маҳсуб меёбад. парчам рамзи ҳуррият, давлатдорӣ ва ягонагии халқҳои як сарзамин аст. ин муқаддасоти миллӣ ифтихор, нанг ва шарафи ҳар як давлату миллат мебошад. аснои мулоқот доир ба таърихи парчами давлатӣ ва нақши он дар муаррифии кишвар дар арсаи ҷаҳон иштирокчиён изҳори андеша намуданд. парчами давлатӣ сокинони кишварро дар майдони ободониву созандагии ватан муттаҳид намуда ҳисси миллӣ, ифтихори ватандорӣ ва худшиносиву худогоҳии онҳоро тавсияву тақвият мебахшад. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Сайдаҳмад аз кишвари Хабаровски Федератсияи Россия барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. зимни гузарондани чорабиниҳои мақсаднок ҷиҳати риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқии ронандагон ва пиёдагардон дар ҳудуди роҳҳои секатаи шаҳри Душанбе аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт амалиёти шартӣ гузаронида шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. новобаста аз баргузории ҳамешагии рейду амалиётҳои санҷишӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати истифодаи дурусти иншоотҳои нақлиётӣ ва риояи ҳамаҷонибаи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳамон ронандагону шаҳрвандон ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ҳастанд ки оддитарин талаботу қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя накарда бо амали ғайриқонунии худ боиси ба вуҷуд омадани садамаҳои марговар ва костагардидани симои шаҳр мегарданд. қобили зикр аст ки солҳои охир бо заҳматҳои шабонарӯзии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар сохторҳои марбута симои шаҳр куллан дигар шуда дар самти роҳу нақлиёт низ инфрасохтори лозима таъмин карда шуда истодааст. махсусан ба истифода додани роҳҳои сесатҳа яъне эстакадаҳо ки бо риояи меъёрҳои байналмилалии роҳсозиву меъморӣ сохта ба истифода дода шудаанд ба симои шаҳри Душанбе зиннати нав бахшидааст. аммо чуноне ки мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ронандагону шаҳрвандони зиёде ба таври нодуруст ва хилофи меъёру талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз роҳҳои сесатҳа истифода мебаранд. дар баробари сохтмони эстакадҳо бо 4 роҳравҳои зерзаминӣ аз 4 самти эстакада нафтӣ сохта шуданд барои таъмини бехатарии ҳаракати мардум ва ҳамчун ҳаракати бехатарии нақлиёт. лекин мутаассифона дида истодаем ки мардум аз роҳҳои зерзаминӣ кам истифода мебаранд ва ҳам ҷони худ ва ҳам ҷони ронандаҳоро дар хатар мемонанд. бо назардошти ин ҷиҳати бартараф ва гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби гурӯҳи кории таъсисдодашудаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе давоми ҳафтаи сипаришуда амалиёти профилактикию санҷишӣ бо номи шартии эстакада гузаронида шуд. зимни ин амалиёт маълум гардид ки шаҳрвандону ронандагони зиёде бархилофи талаботи банди 145 қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки тибқи он дар пулҳо, роҳҳои болои ҳам сохташуда, эстакадаҳо ва дар зери онҳо ба ғайр аз ҷойҳои махсусӣ барои таваққуф таҷҳизонида шуда боз истодан маън аст ба хизматрасонии мусофиркашонӣ машғул мешаванд. бархе аз ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркашони ҷамъиятию хусусӣ дидаю дониста талаботи мазкурро сарфи назар намуда дар периметри роҳи сесатҳа ва сатҳи дуюми эстакада таваққуфи нодуруст намуда ба фаровардану савор намудани мусофирон машғуланд ки ин хилофи талаботҳои мазкур мебошад.
ضمن برگزاری عملیات شرطی استاکادا از جانب کارمندان بازرسی و دیگر بخش‌های میلیسیای پایتخت زیاده از 140 نفر رانندگان واسطه‌های نقلیات مسافرکشان جمعیتی و خصوصی وابسته به توقف و بازایستی واسطه‌های نقلیات در حدود استاکاداها و از جایهای مقرر نشده راه گرفتن مسافران آشکار کرده شد. از جمله автомашинаи тамғаи رنج راور رقم قید دولتیش 1993 شریپوف شهرت شریپویچ، راننده автомашинаи тамғаи مرسدس بنز رقم قید دولتیش 7273 TT 05 شاکیرов قاسم جان میرویچ خط سیری 25، راننده автомашинаи тамғаи مرسدس بنز رقم قید دولتیش 0276 TT 05 آدیناев سیمراد قربانعلیویچ خط سیری 46 و دیگران که خلاف طلبات‌های جاری عمل نمودند نسبتشان طبق طلبات ماده 324 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شده برای به رسمیت درآوردن به مقامات‌های داخلدار ارسال کرده شدند. من راهبریت جمعیت دارای مسئولیت محدود ساربان 14 شما رو آگاه نمیکنند پیش از خسائر برآمدن. هر روز هست مجلس هست که همین ما نروشن ما ایران در برابر رانندگان باعث نگرانی عمیق آن است که بعضی از شهروندان مخصوصا ساکنان بیناهای بلند آشیانه اطراف استاکاداها نیز به قدر این هم از زیبایی و آبادی ها نرسیده خودسرانه به طور دغلانه به قاعده ویرانکنی دست میزنند. چنانکه که مشاهده ها نشان داد شهروندان و ساکنان اطراف راههای سه سطحه برای عبور راه از گذرگاه‌های زیرزمینی حدود استاکاداها استفاده نکرده به طور غیر قانونی از جای نامعین شده با وجود آوردن حالتی خطرناک و صدمه‌ای راه را عبور میکنند که این عملیات‌ها در بیشتر موارد باعث به وجود آمدن حالت‌های ناخوش مخصوصاً صدمه‌های مرگاور نقلیاتی گردیده است. باید تذکر نمود که موافق قاعده‌های جاری گردیده گشت و گذار رفت آمد پیاده‌گردان در حدود همه سطح‌های استاکاداها منع بوده. پیاده‌گردان تنها باید از گذرگاه‌های زیرزمینی در سطح دوم ساخته شده استفاده برند. تأسف آورش آن است که بعضی از شهروندان در برابر عبور غیر قانونی راه همزمان جایهای سبزکاری کرده شده و گل و بوته‌های آرایشی را نیز پایمال می‌نمایند که این عمل نادرست آنها از یک جهت به کستشوی سیمای شهر آورده رساند، از جانب دیگر از سطح فرهنگ و مدنیت شهرنشینی و استفاده بری راه‌های زمانوی گواهی می‌دهد. تنها دوام 3 روز عملیات مذکور زیاده از 535 حالت عبور غیر قانونی راه و پایمال نمودن گل و بوته‌های آرایشی از جانب شهروندان آشکار گردید که اکثریت آنها ساکنان بیناهای بلند آشیانه اطراف استاکاداها و دانشجویان و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی میباشند. ضمن پرسش اکثر شهروندان سببی به چنین قاعده ویرانکنی دست زدنشان را به سراسیمگی ربط دادند که یک لحظه‌ای شتاب آنها میتواند به حادثه‌های ناخوش انجامد. راه‌هایی که در اینجا ساخته شدند ماست برای بهتری ما شهروندان میباشد. ما باید قاعده‌های حرکتی راه را رعایت کنیم، هنگام ادراک گذاشتن و راه‌های زیر زمینی گذاریم تا از پیشگیری همین تصادف‌ها خودداری نماییم که هر حال شدنش ممکن در راه. در جریان برگزاری عملیات مذکور از جانب کارمندان میلیسیا شهروندانی که دیده و دانسته از گذرگاه‌های زیرزمینی حدود استاکادا استفاده نبرده راه را از جای غیر مقرری و سبززار و گل‌های آرایشی را پایمال نموده می‌گذاشتند، کارهای فهماندهی و پروفیلاکتیکی گذرانیده شده نسبتشان پروتکل حقوق ویرانکنی مأموری نیز ترتیب داده شد. وابسته به این راهبریت ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه از رانندگان، پیاده‌گردان و مهمانان پایتخت احترامانه خواهش می‌نماید که جهت بلند برداشتن آبروی و نفوذ و سیمای پایتخت مملکتمان شهر دوشنبه در نزد مهمانان، سیاحان و ساکنان آن آداب شهرنشینی و مدنیت بلند شهرداری را رعایت نموده نگذارند نفر با عمل و رفتار نامطلوب خود باعث خرابی و کاسته گشتن نفوذ آن شوند. با افتخار روزی پرچم دولتی در مؤسسه دولتی مجموعه ورزشی ناحیه دنغره مسابقه کشادی گشتین дзیودو بین ورزشکاران نورس برگزار گردید. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان.
ба ифтихори рӯзи парчами миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар толори муассисаи давлатии маҷмӯаи варзишии ноҳияи данғара мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба гоштини тарзи дзюдо байни наврасони солҳои таваллуди 2007-2009 дар вазнҳои 26 то 50 ва ҷамъи 50 килограмм гузаронида шуд. ҳадафи асосии мусобиқа дар рӯҳияи баланди ватандорӣ ба камол расонидани насли ояндасози ҷомеа, аҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ байни варзишгарон, баланд бардоштани маҳорати касбии паҳлавонони наврас ва муайян намудани ҳайати дастаи мунтахаби ноҳия мебошад. имрӯзҳо дастгириҳои ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама соҳаҳо, хусусан дар самти варзиш зиёд ба назар мерасад, то ин ки варзишгарони мо тавонанд дар мусобиқаҳои ноҳиявию ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда парчамбардори миллати хеш бошанд. Дар мусобиқа 12 даста ва зиёда аз 150 нафар варзишгарон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон иштироки фаъолона доштанд ва ҳар як варзишгар барои шаҳди ғолибиятро чашидан талош меварзиданд. бояд гуфт ки наврасон аз ташкили чунин мусобиқаҳо изҳори хушнудӣ намуда афзуданд ки фарду парчамбардори давлату миллати хеш хоҳанд шуд. ман Ҳабибуллозада Фирӯз тӯли 2 сол мешавад ки дар ҳамин маҷмӯаи варзишӣ машқу тамрин мекунам. ман дар ин мусобиқа 4 нафарро мағлуб карда сазовори ҷои аввал шудам ва мехоҳам дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷои якум гардам. ман Саидзода Раuf тӯли 7 сол мешавад ки дар гӯштинги зудо машқ мекунам. имрӯз дар мусобиқаи ноҳиявӣ ман сазовори ҷои аввал гаштам ва мехоҳам ки дар мусобиқаи берун аз ҷумҳурӣ сазовори ҷои аввал гашта парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. ҳамин тариқ дар ҳисоби даставӣ паҳлавонони навраси ноҳияи данғара сазовори ҷои якум, варзишгарони ноҳияи Фархор сазовори ҷои дуюм ва варзишгарони навраси ноҳияи Вахш зинаи сеюмро соҳиб гардиданд. ҳамчунин беҳтарин варзишгарон ва ғолибони мусобиқа аз рӯи вазнҳои аз 26 то 55 ва ҷамъи 55 килограмм бо медал ва ифтихорномаҳои муассисаи давлатии маҷмӯаи варзишии ноҳияи данғара сарфароз гардонида шуданд. Салоиддин Иматов, Завхибек Файзуллоев барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи данғара. аз муваффақияти музаффарияти варзишгарони тоҷик зимни иштирок дар мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ва парафшон гаридани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори онҳо кулли мардуми кишвар эҳсоси сарбаландӣ намуда ифтихор аз фарзандони шӯҳратманди диёр мекунанд. вобаста ба дастоварди навбатии варзишгарон суҳбати ҳамкорамон Раҳматшоҳ Обидов бо довари дараҷаи байналмилалӣ Маҳмуди Абдулло пешкашатон мегардад. чуноне ки шумо иттилоъ доред, чанд рӯз қабл дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар мусобиқоти ҷаҳонӣ ки дар Сербия баргузор гардид бо муваффақият ҳунарнамоӣ карда ба гирифтани 4 медал, 1 нуқра ва 3 биринҷӣ ба даст оварданд. мо имрӯз ба студия Маҳмуди Абдулло, довари дараҷаи байналмилалӣ, ноиби аввали президенти Федератсияи Осиё, ҳамчунин аъзои комиҷроии Федератсияи байналмилалӣ самборо даъват кардем то ин ки оиди ҳунарнамои дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин мусобиқоти ҷаҳонӣ ба шумо маълумот диҳанд. имсол барои самбочунин тоҷик як саҳифаи нав шид дар таърихи самбо ва варзишгарони мо тавонистанд ки дар ҳамин мусобиқоти ҷаҳонӣ ки ҳар сол баргузор мегардад тавонистем ки соҳиби 4 медал ба даст биёрем ва яктаи медали нуқра ва 3 медали дигар медали биринҷӣ мебошад. паҳлавонони мо тавонистанд ки дар чемпионати ҷаҳон бар баъзе варзишгарони кишварҳои абарқудрат ки дастболо шаванд. Акмалиддин дар вохӯрии аввалин бо варзишгари давлати Фаронса, яъне ки қуввозмоӣ кард, дар даври аввал дастболо шуд ва ҳамчунин бо паҳлавони дигаре, яъне ки устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ки хеле як чемпиони Осиё буд, дар ин қуввозмоӣ яъне ки дастболо шуд ва танҳо дар вохӯрии ниҳоӣ бо паҳлавони рус бо ҳисоби начандон калон, яъне ки ҳисоби 1-0 ки аз тарафи доварон як танбеҳ дода шуд, ба ҳамин ҳисоб мағлуб шуд. ҳарчанд ки Акмалиддин бори чорум аст ки медали биринҷӣ ба даст меорад. шумо дар бораи ҳунарнамои Комроншоҳи Устопириён чӣ мегӯед? дар ин мусобиқот низ Комроншоҳ ҳам ба нияти ба даст овардани унвони қаҳрамони ҷаҳон сафар карда буд. дар ин мусобиқот албатта мо дидем ки аз бисёр чиз аз қуррапартоӣ вобастагии калон дорад. Комроншоҳ дар ду самт, ҳам дар риштаи зудо, ҳам дар риштаи самбо
ҳам тайёрӣ мебинад ва ҳам гӯштин мегирад. фикр мекунам ки ҳамин боиси хасташавии комроншо ҳис карда мешуд. хушқадамам чӣ хеле ки медонем ки дар ҳам қаҳрамони ҷаҳон ҳам дар бисёр чемпионатҳои ҷаҳон ба вохӯрии финалиро хат гирифтааст, мақоми дуюмро касб кардааст, мақоми сеюмро касб кардааст. мо дидем ки хушқадам бо бисёр як паҳлавони пурқуввати Россия вохӯрӣ кард. дар ин қувозмоҳӣ дидем ки ҳарчанд ки хушқадам бисёр ҳаракатҳо нишон дод, бисёр кӯшиш кард, аммо паҳлавони Русия бештар тайёрӣ хубтар ва истодагарӣ кард ва аз ҳамин хотир паҳлавони Русия дастболо шуд дар ин қувозмоҳӣ. бубинед як ҷавоне ки ба тозагӣ фикр мекунам ман бори аввал дар ин мусобиқоти ҷаҳонӣ иштирок кардан, ба ҳар сурат ӯ низ ба гирифтани мақоми севум ва медали биринҷӣ даст ёфт ки ин бисёр натиҷаи баланд барои ин ҷавон буд. албатта самиҷон абдушукуров дар байни наврасон дар вазни 87 кило бори аввал буд ки дар ин чемпионати ҷаҳон ширкат дошт ва барои вай ҳам як имтиҳони бисёр ҷиддӣ буд ва хушбахтона самиҷон абдушукуров дар ин мусобиқот ҳунарнамои хуб кард, ҳунарнамои хуб нишон дод ва тавонист ки бо баъзе ҳарифонаш дастболо шавад. иштироки дастаи мунтахабро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? имрӯз ки мо дар арафаи иди ҷашни парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем, ҳамин номбардорони миллат, ҳамин парчамбардорони миллат, ҳамин медалҳое ки ба даст овардан як тӯҳфаи арзанда аст барои ҳам мухлисон, ҳам барои шаҳрвандони Тоҷикистон ва оянда ман фикр мекунам ки инҳо ҷавон ҳастанд ва метавонанд ки дар чемпионатҳои ҷаҳон соҳиби медали тилло гарданд. бори дигар мо ба шумо барои иштирокатон изҳори ташаккур мекунем. ба шумо саломатию комёбӣ орзу мекунем. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоъотии ахбор хотима меёбад. хайр, саломат бошед.